Хуб, ҳамватанои азиз, ана салому дуруди бепоён ба кулли шумо. Умедвор ҳастам, ки бо мо пайваст мешем ва гӯем, ки бинем, ку рафт эфир, эфир рафт. Умедворам, ки бо мо пайваст мешем ва имрӯза мавзӯи моро, имрӯза гӯем, ки суханҳои моро дар бараш ҳамсухан мешен, хуш мешен ва мо шумо якҷоягӣ гӯем, ки як каме суҳбат мекунем дар он мавзӯъҳое, ки имрӯза ростӣ хусусан мехостам ва ҳамроҳи шумо як суҳбате дошта бошем, ки яъне ҳар як тоҷикистонӣ, ҳар як ҳамватани мо як эҳсос кунад, ки воқеан ватани мо чӣ шида истодааст ва ба куҷо меравад ватани мо. Имрӯза суҳбати мо сари он аст, ки дар Тоҷикистон чӣ мондааст, ки авлоди Раҳмонов ё ин ки домодҳои Раҳмонов ӯра хусусӣ, яъне ки шахсӣ накарда бошад. Чӣ корхона мондааст, чӣ завод мондааст, чӣ фабрика мондааст, чӣ бозор мондааст, ана чӣ роҳ мондааст, куҷо, яъне ки шумо медонед, чизе ки як корхона, як сохтор ӯ ба авлоди Раҳмонов тааллуқ надошта бошад, яъне ки моликияти хусусии авлоди Раҳмонов набошад. Мо мехоҳем дар сари ҳамин мавзӯъ суҳбат кунем. Ҳар як инсоне, ки медонад, дар минтақаи ӯ ҳамватани мо ҳаст ё ки дар, бигем, ки дар дигар минтақа ҳаст, ӯ ҳамватани мо маълумот дорад, гӯем, ки имрӯза сухани мо ҳамин аст, ки шумо бояд гӯем, ки чиҳоро авлоди Раҳмонов дар минтақаҳои шумо хусусӣ кардагӣ аст, чӣ мондааст, ки хусусӣ набошад. Суд ба авлоди Раҳмонов кор мекунад, пулис ба авлоди Раҳмонова кор мекунад, ана прокурор ба авлоди Раҳмонова кор мекунад. Ҳамаи ин чизҳо як, гӯем, ки гӯё ки ино ҳастанд, аммо ҳамаи ино навкар ё ин ки ғуломи як оила ҳастанд. Бозорҳо, магазинҳо, роҳҳо, имрӯза ширкатҳои сохтада гузарондани гуногун заводу фабрикаву чизе шумо медонед, ки дар минтақаи шумо монда бошад, ӯ ба авлоди Раҳмонов тааллуқ надошта бошад. Даромади ӯ ширкат, даромади ӯ бозор, даромади ӯ магазин, даромади ӯ роҳ, даромади замин, ҳар чизе ки ҳаст, беғарз аз кисаи домодҳо ва авлоду фарзанд наберагони Раҳмонов боз ба кадом самт мераванд ҳамон пулҳо? Яъне ки кадоме ки чӣ маълумот дорам, метавонед, ки ман ссылка ра мондагӣ ҳастам, шумо метавонед дар ссылка дохил шавед. Ҳар маълумоте ки доред, ҳар маълумот. Аввалан ин навора шумо якта гуфтиам гапо, амо итариша итариша биҷиқед якам, то ки ин навор дигар одам тақсим шава ва поделить гуфтани ҷош аст, як бор дига уҷарам биҷиқед. Фейсбук, мессенҷ ва дигар дигар чизҳое ки шумо доред, Ватсап, Вайбер, дӯстотон ва Ютуб дорен канал, шумо метавонед дар ҷо аввал ин навора поделить кунед, то ки ҳамватанҳои мо бисёртар шавем ва аз ҳар минтақаҳо сарҷамъ шавем. Мо дар сари ин масъала имрӯз суҳбат мекунем. 2020-ум сол як ширкате сохта шудааст дар дохили Тоҷикистон, вале номаш аз хотирам биромад. Дар мобайни як сол ширкат имрӯз, имшабу рӯз, 2021-ум сол, бозори Панҷшанбе, яъне калонтарин бозори Хуҷанд бозори қадимтарин, калонтарин, ана бигем ки яке аз символи Хуҷанд ҳисоб мешавад он бозор. Яъне ҳар як минтақаи мо, ҳар як ҷои мо барои худша як символ дорад, як нишона дорад. Бозори Панҷшанбе аз он ҷумла нишонаи вилояти Суғди мо ҳаст, на ин ки як Хуҷанда худаш, балки ҳар инсонеро ки пурсӣ аз куҷо ҳастӣ, гӯя ки аз Суғд ҳастам ё ки аз Хуҷанд ҳастам, дар ӯ ҳолат дар калаи ҳамаи мову шумо як чиз тоб мехӯрад: Панҷшанбе бозор. Яъне калонтарин бозор ва символи Хуҷанд аст. Символ. Ҳар як инсон туристам рава дидан мекунад аз уҷа, ҳар кас. Имрӯз ӯ ширкат ин бозора дар байни як сол хусусӣ кардааст, ба ширкат гузаштагӣ аст. Дар айни ҳол раиси бозорам аз ҳамун тараф омадагӣ аст, дигари дигарошам ва нархҳоам гӯем ки ҷойҳо боло хеста истодааст. Ин ширкат ширкати леви домод ё ин ки бигем ки хисрбачаи Раҳмонов Ҳасан Асадуллозода тааллуқ дорад. Яъне ин ширкатам яке дар авлодҳои Раҳмонов тааллуқ дорад, ки имрӯз бозам бигем як символи як вилоята шахсӣ кардан, дар ҳолате ки ӯ бозор бояд дар ҳисоби давлат ва дар ҳисоби худи вилояти Суғд, яъне ки ӯ бозор бояд чӣ кор кунад? Беста. Аммо имрӯз бозора авлоди Раҳмонов хусусӣ кардагиаст, шахсӣ. Боз чиҳо ҳаст ки авлоди Раҳмонов ширкатҳои сохта қатъӣ ӯро нагирифта бошад? Роҳи мардуми Тоҷикистон байни вилояти Суғду байни пойтахт инам пулакӣ аст. Ин ширкатам таги қариб 20 сол мешава кор мекунад. Тӯли 20 сол боз, яъне гӯем ки зиёда аз 15 сол шуд, хато накунам, кор мекунад ва маблағи куҷо мерава? Дар кисаи кӣ мерава маблағи? Кӣ ҷавобгӯ аст ира? Бухгалтерияш куҷо даст? Ҳеҷ кас дар ин чиз ягон инсон то имрӯза даҳан намекушояд. Ҳама хомӯш. Усам рави пул метӣ, исинам биёй пул метӣ, усинам рави пул метӣ, исинам биёй пул метӣ. Ки роҳи байни Хуҷанду Душанбе ягон гарантия, ягон ограждение надорад, ягон медпункт надорад, ягон аварийная служба надорад. Ӯро фақат чандта шашта ҳафта будкаҳо, шлагбаумҳо мондагӣ. Тоҷик исинам гузара пул метад, исинам гузара пул метад. Ва куҷо мерава и пул номаълум. Ки он туннеле ки Раҳмонов ба нохунош кофтагӣ буд, Раҳмонов ба нохунош кофта буд, мардума фаҳм карда дурӯға ки натонан мо ба нохун меканем, миллата як мекунем, не ки имрӯз мутаассифона миллата ҷудо кардагӣ аст. Агар ки худое накунад дар ӯ тараф як падару модарат як чи мурда монад, то агар ба кисаи ширкат ё домодои Раҳмонов пул натӣ, ба мурдаи падарат рафта наметавонӣ. Иҷозат нест, раҳи дигар нест, раҳи бепул. Бояд анамута бирай маҷбур. Ин маҷбур бизнес аст. Инамиҷа мерай, пула метӣ, мерай, намерай, дигар раҳ нест. Яъне ки бибинем чӣ хел дар сари миллат ин авлод бизнес карда истодааст. Хитонам ёд дорем, солҳои гузашта буд, тарма омад, чӣ қадар мардуми мо, Тоҷикистони мо, ҷавонои мо, кӯдако, занҳо, кампиро, модаро, падаро, чанд одам, зиёда аз бисту чанд нафар дар тарма вафот карданд. Соҳибошон омада, мо надорем хеле служба безопасности спасения ки ин кора анҷом биданд. Чанд рӯз монданд, шояд зинда буданд, як рӯз, ду рӯзи аввалаш зинда буданд, леки дигар тоқат накардан, мурданд. Вақте омадан соҳибош кофта ёфта мурдара гирифта рафтанд, дар тарозу мурда аз мурда пул гирифт. Тарозуи Раҳмонов ки то мурдара аз аму перевал бигиранд то минтақаша баранд, Аз мурда пул гирифт, мурдае ки мошине ки мурдаро бурда истодааст, то агар намо 25 сомони Раҳмонов анати мо сар наметиҳем. Яъне ин зулм дар сари худи мардуми тоҷикистони мо. Ҳамватанои азиз, шумо метавонед дохил шавед, шумо метавонед поделить кунед. Инҷа як одам уже омадагӣ аст, мо қабул мекунем ва мо мехоҳем бифаҳмем, ки чиҳо мондааст, ки авлоди Раҳмонов хусусӣ накардааст. Дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кунем ва чӣ маълумоте доред, шумо метавонед ки на ба мо на аз ноумедӣ басу умед аст. Салом алейкум. Аз ноумедӣ басу умед аст. Салом. Шумо микрофонро кушоед. Ман як ҳаракат кардам барои микрофонтон кушодам. Хоб, нашид кушода. Хоб, хел ки боша, е ҳамватани азизи мо бигем, ки обратно дар ҷош места, барои он ки суҳбат накард. Шумо, дӯстои азиз, метавонед, ки пайваст шавед ва дар минтақатон чӣ завод буд, чӣ корхона буд, ана чӣ замин буд, корам бигем, чӣ чарогоҳ доштен, ки мол мечаронден, имрӯз бигем, ки дар кӣ тааллуқ дора ӯ заминҳо, дар кӣ тааллуқ дора ӯ заводҳо, яъне даромади ӯ куҷо рафта истода, кисаи кида куҷо меравад, ки дар ҳамин бора бигем, ки метавонем, ки маълумот битен. Инҷа инаи бародарам ана омад. Салом алейкум, привет. Ассалому алейкум, бародар. Ва алейкум ассалом. Умедворам, ки хубу сиҳату саломат бошед. Сиҳат саломатем, иншоалло, ба дуои халқи тоҷик. Шумо чӣ хеле, бародар, саломатитон хуб аст? Ташаккури зиёд. Шумо аз Тоҷикистон ё ин ки аз авлодҳои Раҳмонов, ё ин ки дар ҳамун минтақатон дар Тоҷикистон чиро медонед, ки он имрӯз моли давлат ё ин ки миллат нест, ба замин боша, завод боша, корхона боша, ки ӯ дар авлоди Раҳмонов ё ин ки дигар касра тааллуқ дорад? Раҳмонов, бародар, авлодҳои Раҳмонов имрӯз бародарои моро, мисол, ҳама аз хешу таборҳои мо не, мисол, яъне аз тоҷикон ҳама имрӯз дороиҳое ки ҳаст, пулу моле ки онҳо доранд, ҳамаи онҳоро, мисол, хароб карда истодааст. Дар минтақаи шумо чӣ буд, имрӯз нест? Дар минтақаи шумо чӣ буд, имрӯз нест ҳамон чиз, он чизе ки мардум аз дар минтақаи мо, яъне он чизе ки мардум даромад дошт, яъне минтақаи шумо дар ҳамун замин буд, намедонам, ферма буд, пахта буд, чӣ чизҳо буд, ки мардум даромад доштанд аз онҷа, ҳамун чиз имрӯз нест. Алимардонов, мешиносед шумо ӯро хуб? Хоб. Раиси Бонки Миллӣ. Заминҳои ӯро, фермаҳои ӯро, тамоми дороиҳои ӯро кашида истодаанд. Яке ин ҷаноб гуфтааст, ки ман яке ҳамин шунидам, ҳамин хел шунидам, ки ҳамун додари моро чӣ коре мекунед, бикунед, танҳо қава накунед ӯро, тамом. Тамоми дороиҳои ӯро кашида бигиред, яъне, масалан, ба фикри вай, тамоми дороиҳои ӯро кашида бигиред, фақат ӯро қава накунед, тамом. Инро медонам ва дигар дороӣ ки буд, автосалон мегӯянд, автосалон сохтаанд ду нафар, яъне ман наметавонам номои онҳоро зикр кунам. Номи якеашро медонам, номи дуюмашро намедонам. Ду нафар онро, мисол, сохтаанд, хешҳои Раҳмонов, намедонам, кадоме аз онҳо ӯро кашида гирифта ё ки Пули ночизе ба онҳо пардохт карданд ва гирифтан онро, сохтанд тракторный, короче, завод тракторный. Аз Беларусия компания омад. Ҳатто ҳамун намояндаи Беларус гуфт, ки мо Тоҷикистонро барои ӯ истифода мебарем, ки через Тоҷикистон, бо воситаи Тоҷикистон мо метавонем, ки тракторҳои худро ба мардуми Афғонистон ё ба Покистон ҳамин моли худро интиқол бидиҳем. Ва мо ба ҳамин ҳамун худа худи он шахс гуфт, ки мо ҳамин мақсади мо ҳамин буд, мо бо мақсадамон расидем. Ҳамун тракторҳоро мо ба моли худро ба Афғонистон фурӯхтем ва Тоҷикистон имрӯз ба мо дар кор нест. Ҳамин гапро Ҳамон ширкате, ки тракторҳоро ба Тоҷикистон, яъне, ҷамъоварӣ мекунанд, дар дигар ба кӣ тааллуқ дорад, яъне аз кӣ аст, маблағаш дар кадом фонд шод меравад? Ба яке аз ҳамин намояндаҳои Раҳмонов, яке аз фарзандони ӯ, яке аз духтарони ӯ, аз духтаронаш, яке аз духтаронаш, намедонам, ё Озода, не, Озода не, ба Тахмина тааллуқ дорад. Автосалони Повороти Ҳисор, яке дар шоҳроҳи Душанбе Турсунзода, агар шумо бидонед, ӯро кашида гирифтам бо пули ночизе ва Беларус омада дар он ҷо. Ҳозир ӯ ба харобазор табдил, ӯ аз он ҷо ҳеҷ кис ҳичи намехарад. Аз он ҷо ягон кас ягон чиз харида наистодааст. Он чизое, ки комбайне, ки тракторҳое, ки ӯ мошинои советский ВАЗ 2107, ВАЗ 21 ва Нива, онҳо дар автосалон ҳозирон истодааст. Ва онҳо ӯро гирифта, заминҳои атрофи ӯро иҳота карданд, яънимашро бар таъмири нақлиёт, яънимашро бар, мисол, дигар чиё истифода бурда истодаанд. Дар айни ҳол ҳамунҷа фаъол мекунад, кор мекунад? Айни ҳол фаъолият карда истодааст, аммо на, мисол, фурӯхташ ба бозори, мисол, ба савдо кам шуда истодааст. Уже онҳо, мардуми Беларус, уже фоидаи худро аз он ҷо гирифтанд ва баргаштанд ба ватани худ. Намояндаи Беларус ҳатто дар Ютуб гуфтааст, ки ман Тоҷикистон ба мо ягон дар кор нест, мо бо он нияти неки худ доштем, мо ба он, мисол, ҷомаи амал пӯшидем, мо дигар наметонем, ки бо Тоҷикистон кор ва фаъолият кунем. Аммо ҳозир ҳоло фаъолият карда истодааст, аммо на ба он қадаре, суст истифода кардааст. Бо чиз медонед, ки чизҳое, ки гӯем, ки имрӯз, яъне, даромади ӯ, фоидаи ӯ ба буҷаи давлат намеравад, ба, гӯем, ки кадом як инсоне, ки ба Раҳмонов наздик аст, тааллуқ ба ҳамун Раҳмонов дорад, ба онҳо меравад. Яъне чизҳое ҳастанд, ки авлодои ино кашидан гирифтан корхонаҳоро, пахтазавод, намедонам, маслозавод, чиё ҳастанд? Чӣ маълумотҳо доред? Маълумот, ман ҳамин қадар маълумот дорам, бародар, аммо бисёр шунидаам, ки дар бисёр ҷойҳо, мисол, бародарони ин хешу таборҳояш, ҳама ин хешу таборҳояш аст, чун Додоҷон Атоулло қайд карда буд. Ман ӯро хуб гӯш мекунам ва хуб тамошо мекунам. Додоҷон Атоулло қайд карда буд дар парлумон, вақте ки ҳамин Эмомалӣ омад, гуфта буд, ки ман як ака дорам, акаи ман тракторист аст, акаи ман тракторист аст. Ва Додоҷон Атоулло чун қайд кард, устод Додоҷон Атоулло, мо фаҳмидем, ки акаи ту тракторист аст. Ва баъд аз он ки пушти худро Раҳмонов пур кард. Ин тракторҳои он қадар прицепе доштааст, ки аз ин лаби дунё ба он лаби дунё прицепҳояшон. Ва имрӯз мо гуфта метавонем, ки он прицепҳояшон мардумро наметавонанд ба хуб нафас бикашанд, хуб мисол фаъолияти худро пеш баранд дар ватани худ. Чун мо дар ғарибӣ хуб нафас мекашем, дар ватани худ наметавонем ин қадар нафас кашида, бародар. Ин дарди дили мардума ин гуфтан дар кор. Ягон бидуни парда, чӣ хеле ки шумо қайд кардед, бидуни парда гуфтан дар кор. Ташаккур, бародари азиз, миннатдорем, ки ширкат кардем ва як чизе ки боз ба маълумоти дигар додем, ки яъне он заводи бигем ёки чизи мошин ва авлод ё духтари Раҳмонов тааллуқ дорад. Ташаккури зиёд аз шумо. Шумо метавонед, ки моро аз Ютуб пайгирӣ кунед ва гӯем, ки поделить, лайк фаромӯш накунед ҳатман. Хуб, бародаре ки аз дохил, салом алейкум. Ваалейкум. Умедворам, ки хубу сиҳату саломат бошӣ. Микрофона кушо, бародар. Шукр, шукр, ака. Хуб, бародари азиз, яъне имрӯза мавзӯи мо ба ҳамагон маълум аст ё ки одамое ки маълум нест, маълум месозем: дар Тоҷикистон чӣ мондааст, ки давлатӣ бошад, яъне ки хусусӣ ба авлоди Раҳмонов тааллуқ надошта бошад? Замин, роҳ, пахта, чарогоҳ, намедонам, чӣ чизе мондааст дар Тоҷикистон, ки хусусӣ нест? Ҳамун, акай Астанаев, ҳамун баъд аз давраи Шӯравӣ ҳамун заводҳои, фабрикҳое ки монда буд, хай, ғорат шиданд, дуздиданд, бурданд. Ҳамун ки халқ, ки раисо, мисол, контроль набуд дар онҷо, контроль набуд. Ба ҳисоби ҳамин бисёри ғоратгарӣ бисёр шуд. Ана то что мондагӣ ҳастанд заводҳои бисёри, ҳамин чи, заминову ин ҳамин, ба гуфтаи ки инвесторҳо бисёре гирифта кор фармодаистанд. Инҷа маълум нестай, ки то что именно ҳамун авлодои Раҳмонов мисол гирифта истифода бурда истода бошанд. Основной ш бигем, ки ягон бухгалтерия, ҳамун ширкатҳо дар куҷо номнависшидагӣ ҳастанд ва раҳбари ӯ ширкатҳо кӣ ҳастанд? Ягон маълумот дорем, ки ҳамун чизҳое ки ҳамун инвестор ном бурда истодем шумо? Акои инвесторҳо, ака, гуфти гапо, ки шона иқа чӣ намекунанд, ошкор намекунанд, барое ки метарсанд, ки мехоҳанд, ки нафаҳманд бисёриҳо, ки корҳо рафта истодааст, монополия нашавад, ана бигем, ки чӣ нашавад. Ҳозира дар вилояти Суғд бозори Панҷшанбе дар кӣ тааллуқ дорад? Дар ини ҳол кӣ дар уҷа раҳбар аст ва даромади ӯ кадом самт меравад, бухгалтерияш ва ғайра, корҳош дар куҷо ҳаст? То чӣ ба то динара ҳамаи ҳамин Панҷшанбе бозор, бухгалтерия ва ғайраш ошкор буд ва имрӯз як якбора секрет мешавад, ки як ширкате навпайдо 2020 сол ташкил шидагӣ ӯра харидорӣ мекунад, бе ягон бигем, ки аукцион, бе ягон гапи чап, бе ягон сара савдо. Як якбора ин бозор ба фурӯш меравад ва ба харидорӣ меравад. Чӣ хел фаҳме мера? Ака, бигем, ки ҳамун чи, инҷа ҳамун бозор бозори давлатӣ ай, ӯ подчинённый ш ҳама ба давлат ай. Давлатӣ ай. Бояд бо давлатӣ боша бозор. Ку мо маълумоти хеле бисёр надорем дар бораи Панҷшанбе бозор. Як дақиқа, бародар, як дақиқа, саросима нашед, саросима нашед, саросима нашед, бародар. Хуб. Хуб, ки бошад. Апреля во второй раз был приватизирован один из старейших рынков в Центральной Азии – Панджшанбе. Центральный рынок и символ Худжанда впервые приватизировали 21 год назад. Однако в 2020 году эту денационализацию власти признали незаконным и передали рынок под управление Союза Таджикматлубот. Вторая приватизация прошла тайной, как заявляют эксперты и специалисты, с нарушением закона. Рынок Панджшанбе в Худжанде впервые был приватизирован в 1999 году предпринимателем Абдурахимом Исмаиловым, который заплатил на него 80 миллионов сомони. Однако в 2020 году власти Таджикистана обнаружили погрешности в документах на приватизацию и вернули рынок Таджикматлуботу. В апреле 2021 года рынок был приватизирован во второй раз. Процедура этой приватизации, по словам экспертов, больше напоминает передачу рынка из одних рук в другие. Согласно документам, которые оказались в распоряжении Радио Озоди, владельцем рынка Панджшанбе является компания Сахтмани Механ. Кому принадлежит эта компания, неизвестно. В налоговом комитете Таджикистана отказали Радио Озоди в просьбе предоставить сведения о компании. Глава управления регистрации ведомства Асаторзада назвал это невозможным. О компании Сахтмани Механ известно лишь то, что она основана 10 июня 2020 года. Как новоиспеченная строительная компания нашла средства для покупки одного из крупнейших рынков в Центральной Азии, остается загадкой. Тем временем, собеседники Радио Озоди утверждают, что рынок Панджшанбе на самом деле принадлежит компании Самон Согд, принадлежащей братьям Хасану Асадуллозода и Амануллу Асадуллоеву, шуринам президента Таджикистана Эмомали Рахмона. Саид Рахмон Хидиров, глава Самон Согд, опроверг информацию о том, что компания приобрела в собственность рынок Панджшанбе. Однако расследование Радио Озоди показало, что рынок на самом деле принадлежит Самон Согду, и после второй приватизации все его счеты переведены в Орионбанк, который возглавляет Хасан Асадуллозода. К тому же новым директором рынка назначен Ибадулла Нуридинов, которого считают человеком Хасана Асадуллозода. Один из местных предпринимателей, решивший открыть свой ларек на рынке Панджшанбе, в поисках его владельцев позвонил по телефону 8 3422 400 27 в центральный офис Самон Согд. Сотрудник компании подтвердил ему, что рынок принадлежит Самон Согду, и порекомендовал обращаться по вопросу открытия торговой точки к заместителю руководителя или главному экономисту компании. Новая метла и метет по-новому. Торговцы рынка Панджшанбе говорят, что первые шаги новых владельцев вызывают обеспокоенность и разочарование. 1 апреля Хуршида Бабоева, которая ранее работала председателем рынка Панджшанбе от Союза Таджикматлубот, была освобождена от должности. На этот пост назначен сотрудник компании Самон Согд Ибадулла Нуридинов. Вслед за этим хозяева решили упразднить форум торговцев рынка, который 21 год защищал право работников базара. Спустя еще некоторое время стало известно, что для некоторых предпринимателей... Басай, бародар. Инҷа, ака Асонаев, маълум ки бозор гирифта шуда аз дасти як шахс, бо бигем ки давлат супорида шудааст. Бо аз Тоҷикматлубот, аз Тоҷикматлубот гирифта шида ва ширкати навсохти 2020 сол ташкил шида харидагӣ аст ура. Яъне ки чӣ хел харидааст ура? Чаро ин чиз документош нест? Агар, акай Астанаев, чиқир кофта биёем, агар ҳамаям ина бояд документош ҳастай, ҳамаям ин чизора, ҳамаям ин чизо документ дора. Налог, налог, налог ҳуҷҷатро нишон дода наметавонад. Налог метарсад ҳуҷҷати як налоги нишон бида, ки бига ина налогаш, ина фалон ширкат на қадар налог супорида шудааст. Чаро налог метарса ҳуҷҷати ира нишон доданда? Чӣ ба як домуло, як намедонам, як баном домуло як духтара дар дохили хонаш, намедонам, зино кунад, ура камераш мекунанд, пайдо мекунанд, мебуроранд, дар тамоми телевизионҳои якум канал нишон метаҳанд. Чаро як чизи документи, ҳуҷҷияти давлатира нишон доданда метарсад налог? Значит, кия тааллуқ дора, ки налог метарсад? И барое ки Радиои Озодӣ мумкин ки чӣ надодагист, бигем ки маълумот надодагианд ба Радиои Озодӣ. Агар бигем ки ягон шахси ҳамин тоҷикистонӣ биравад, агар ки чиқир кофта ҳамун чизоро бифаҳмад, мумкин ки ҳамун чизо дастрас карда мешавад. Анамира намешава, бародар, як бира амира дастрас кунӣ, бубурорӣ барои агар лозим шавад. Ба як чизи хабарии официалӣ чӣ намекунад. Ана хуб, ҳамватани азизам, яъне ки аз дохил чӣ чиз мондааст, ки давлатӣ бошад дар Тоҷикистон, ба авлоди Раҳмонов тааллуқ надошта бошад? Роҳе ки АРС 15 сол зиёд боз аз мардум пул мегирад, як ширкати АРС гуфта мегӯянд, ки хитоӣ аст. Ин соҳибаш номаълум аст, ки аст, чи аст. Дар дохили Тоҷикистон аз тоҷикҳо 15 сол боз пул мегирад. Ӯ тараф, ин тараф гузаштан, пойтахт рафтан, байни минтақаҳо, байни хонаи хешат бирай биёй, пул медиҳӣ дар компания. Ӯ чӣ компания аст, дар ки тааллуқ дорад? Хоб, ака, ин роҳҳоро ки чӣ бояд таъмин кунанд, ино барои ҳамон қаз сум мегиранд, ки роҳҳо дар кӯҳ ҷойгир шуда. Пас ҳар як мошине ки страховка, налог, гӯем ки техосмотр месупоранд, и пуло куҷо меравад? И пуло, ака, бо сохтмони роҳҳое, ки дар шаҳру ноҳияҳо, ана бигем, ки ҳамун аз роҳҳо таъмин гирифта шуда мешаванд. Баъд чаро ин роҳ дар бараш як роҳи бепуле надорад, ки майли валангорам бошад, инсоное ки пул надоранд, ба ҳамон роҳ бираванд? Ин роҳ, ака, аз аввал набуд. Мисол, вайрон буд, ба гуфти худат, ки вайрон буд, дар кӯҳ роҳ набуд. Ана и одамо маҷбур мешуданд ҳамин роҳҳои вайрона истифода баранд, маҷбур мешуданд. Чаро дар ҳамин ҷои ихтиёрӣ нест, яъне ки ин роҳ ҳасту ҳамин роҳа дар бари ҳамин роҳи кӯҳна месохтану ва гӯем ки роҳи нав, кадоме ки пул қатӣ бирава, ба роҳи нав бирава, кадоме бепул бирава, ба роҳи кӯҳна бирава? Чаро дар мардуми тоҷик ихтиёр дода намешавад? Чаро маҷбур бояд бираям роҳ қатӣ? Ман фарз кардам, роҳи кӯҳна қатӣ мерафтам, бас ки роҳи кӯҳна нест, маҷбур ба ҳамин табирам, ба ин ширката пул биспорам. 15 сол мешавад. Чаро доходаш маълум нест? Чаро доходаш маълум нест, куҷо рафта истодааст? Мефаҳме, ки як мошин 70 сомон мета, як тарафда 70-80 сомон пул меспорад, бо баъз бармегарда 70-80 сомон. Як шабонарӯз камазо бо гуфти ҳамон гапо, ки 500, 400, 500 сомон меспоранд як тараф. Куҷо шида истодааст ин пул? Куҷо шида истодааст? Ҳозир бигем, ки агар роҳ таъмин намебуд, мумкин ки расходи ӯ зиёд мешуданд. Пул зиёд, пул зиёд шавад. Раҳҳо вайрону валангорай, мисол, ягон таъмири мошин ягон ҷош ҷазир мешид, ака, расходи ӯ дар роҳ одам мемонад, меравад. Сабаби аст, чаро дар акай ҳастанаев, дар зимистон, фарз ки дар зимистон роҳи вайронай, як фур ҳамунҷо дар Ҳамин тоҷик 50 сол ба ҳамун раҳ рафт омад. Е бача, ҳамин тоҷик 50 сол ба ҳамун раҳ рафт омад, ба ҳамун роҳ 50 сол рафт омад, ҳеҷ нашид. Ин рафту омад, ака, ин рафту омад пештаре хеле зиёд набуд, ба ҳисобе ки Рӯзи чӣ қадар? Чӣ мегӯям? Чаро газ Раҳмонов пул намета дар ин раҳ? Чӣ ба духтарои Раҳмонов ва ширкатош пул намета дар ин раҳ? Охи, агар ки ӯ ба мошин бираванд, чӯба наметиҳанд? Метиҳанд, охир, ба ҳамун раҳ. Инами ман шоҳид ҳастам, унаму газ мекашидагӣ, мошинои калоне ки газ мекашанд, ширкати наму духтари Раҳмонов, ман шофёрошаку 50 таша қариб мешиносам, ягон таянаму дар ҳамун раҳ пул наметаҳанд. Мерава, ҳамун тахминаест, ки мошина ҳами шлагбаумно ҳуй рафтестанд, ягон таш пул наметаҳанд. Чаро, агане ки ба ин роҳ ин қадар ғамхории миллат боша, барои ободии миллат боша, чӣ ба духтарои Раҳмонов мошинош пул наметаҳанд? Чӣ ба ширкат домодои Раҳмонов? Дар ҳамун ширкате, ки роҳа таъмин мекунанд, дар ӯ ширкат мевазанд, мисол, ака. Чаро авлодои Раҳмонов чӣ ба пул наметаҳад? Чӣ ба ширкатҳои Раҳмонов пул наметаҳад? Чӣ ба газ мекашад духтарои Раҳмонов пул наметаҳад? Гап дар сари ҳамин рафта истодааст. Ин чӣ хеле қонун аст? Ӯ мошиное ки бо ҳамун роҳ мераванд, бо ҳамун ширкате ки ҳамун роҳа соз мекунанд, дар ҳамун ширкат корбасӣ мекунанд. Ҳисоби ҳамун мумкин ки налоги ҳамун роҳа натиҳанд. Хизмат мекунанд. Ин ширкатам, ин пулчинишам, ин газбаришам, яъне ширкати авлоди Раҳмонов аст, ба Раҳмонов тааллуқ дорад. Не, ӯ хизмат мекунанд дар ӯ роҳ, дар ӯ роҳ хизмат мекунанд, охи ҳамун газ мекашанд, ба ҳамун заправка, дар ҳамун ягон заправка. Дар ҳамун роҳ рафтагӣ як туалет меоӣ, як туалети замонавӣ меоӣ дар ҳамун роҳ, ки ҳадди ақал бидрой, гуфти ҳам гапо, аю дурун бу накарда бидрой. Ин ҳамун роҳ бояд дошта бошад. Ман ина имрӯз пага Германия мерам, нам ҳар як туалет чаку ман шумо медорам, съёмка мекунам, нишон медиҳам, ки чӣ хела инами Германия раҳ. Бесплатный, бесплатный раҳ аст. Ҳаст платный, ҳаст бесплатный. Ихтиёр дорӣ, хоҳи платный қати бира. Ака, уҷа хеле перевалҳо надоранд. Гӯш кун мара, бародар, гӯш кун. Ограничение скорость надора, бесплатный раҳ. Бесплатный ограничение скорость дора. Хоҳи агар бесплатный қати бира, бесплатный аз платный Раҳмонов да 1 миллион бор хуба. Ҳар 5 километрда аз ин тараф, аз ин тарафи раҳ туалет душавой дора, пешашда ҷои кӯдакҳо бозӣ мекардагӣ дора, ҷои грил шашлик мекардагӣ ҷо дора, ҷои мешиштагӣ дора. Ин тарафшда ҳар 5 километрда стоянка дора, метавонӣ бидрои отдых кунӣ ё ки бирай дар паркингаш дам бигирӣ ё шашлик кунӣ, ё ки тарафшда бирай ҳоҷатхонашда. Ҳоҷатхона дар дурунш душавой дора, гармида медрои, просто ова ҳуй мекунӣ, душ мекунӣ, меброи, мерай бепула. Ҳамунҷа перевали Кӯҳсор ҳастай, ҳамунҷа бо перевал мераем. Намешава, пул гирифтестан. Барои чӣ пул мегирам? О, ҳамун перевал, охи таъминкунӣ ҳамун перевал бо муқоисаи роҳи рости ҷангал. Чӣ таъмин кардаги аст? Туалет дора ҳамунҷа? Туалет дора? Як туалет дора? Туалет ҳастай ҳамунҷа, аки бигем ки хеле замонавӣ набошадам, душу душу. Хеле шифер задаги, кам гапо, чиқир кандаги, ҳам мешини, аюҷа мебро, як соат дига душ мешини, ҳамун туалета? Ё гирдишда гилем, ҷои дарда гилем мондагӣ, ҳамун туалета? Оста оста, ба фикрам, ҳамун чизо оста оста бояд бишаванд, ҳамун чизо оста оста бояд бишаванд. Кай? Гап дар сари кай? Туалет не, хай, туалет ҳастай, хеле туалетҳо ҳастай. Кай шавад? Кай, кай шавад? Душу хеле бигем ки пар, хеле бигем ки ҷои Кай шава, бача, кай шава? Дар ӯ роҳҳо, ака, меҳмонхонаҳо ҳастай, дар ӯ меҳмонхонаҳо ҳама чиз ҳастай. Мисол, медурои, бепул туалет медурои, дасти рута мешӯӣ. Хай, ака, оби гарм намедонум ҳастай, нестай, неки дар ҳамун меҳмонхонае ки ҳар як, мисол бигем ки як 10та бошад, ҳамун 10та туалет ҳастай. Дар ҳамун роҳ 500 километр бошад, дар ҳамун 10та. Гап дар сари аст, ки ҳамин ширката пулш куҷо меравад? Ҳамин раҳа пулш куҷо рафта истодааст 30 сол боз? Бо таъмири, бо ҳамун, бигем ки бо ҳамун роҳ рафта истодааст. Дар ҳамун роҳ обратно таъмир кардистана. Дар 15 сол пули ҳамун роҳ қатъия туалет сохта натонистанд. Туалет, ака, уҷа туалет ман гуфтаистам, ҳамун меҳмону меҳмонхонаҳо, меҳмонхонаҳо, гостиницаҳо ҳаста ҳамунҷода. Ҳисоби ҳамун мумкин ки накардестанд, не ки агар дар кор шава, мешава ҳамун чиз. Агар проблема дар сари ҳамун бошад, мешава ҳамун чиз. Шумо бисёртар талаб кунед, шумо бисёртар талаб кунед, ҳамун чизо мешава. Қадар замбирот кардагӣ аст ку, ба худо қасам, инами агар нами ҳар коритон куна ку, мегӯяд ки прафа ҳами кора кардеста. Ҳар логично биё бигирем, логично фикр кунем, логично фикр кунем. Ҳамун туалет принципиально ай, мисол, хирида. Принципиально аст, инами принципиально аст, ки 5 километрда бояд точкаш боша, медицинский пункт дошта боша дар раҳ. Вақти платный аст, ту дуромадӣ, мошинат вайрон шид, ай ҳисоби раҳ бояд соз карда шава, автосервисҳо дошта боша. Охи, ака, ин бепул, ака, ака, бепул ин дар ягон ҳамун Германия дам нест, ки бепул ҳамун мошинои тра ягон кас соз куна. Ака, из аҳад беҳад бисёри бад гифтӣ, бепул. Дар раҳ мошини ма дар платный раҳ вайрон шид, 3 рӯз дар гостиница то мошиним соз шидан, ай ҳисоби раҳ Платить кардагиян, барое ки ма платный раҳ дорам. Аку, ака, туғри ай гапат. Хай, ман ягон нагуфтестам, ки хато гап задести. Аку, ӯ бо ҳамун дараҷа ҳоли и Тоҷикистони мо на пул мегирад, бародар. Бибин, ма аз ҳамиҷа, бибин, ма аз ҳамиҷа, гӯш кун, ма аз ҳамиҷа то Германияра, то Кёлн намерам, ҳамин раҳои платный қатӣ, яъне ки бо суми поландӣ 197 злота, 98, не, 100 злот мегем, 100 злоташ, 100 злоташ 25 доллар мешавад. Ба доллар бигардонем, 25 доллар мешавад. Дар дохили 25 доллар мошини ма вайрон шавад, меоям, бепул мебаранд, соз мекунанд. То соз шидана дар гостиница ма хоб мерам, платить мекунанд гостиницаи мара, раҳ дар дарини ҳамин 25 доллар. Мефаҳмӣ, амира? Ҳар 5 километр да душавой, туалет, удобство барои истироҳат кардан сохтагӣ ҳастанд. Ман дар 25 доллар ай 1000 километр раҳ зиёд мерам ба платный раҳ. Ограничение скорость надорад, ГАИ нест дар уҷа, сират намекунад. Фаҳмидестӣ? 25 доллар да мерам, инами раҳа меспорам. Ҳамаи удобствоаш, страховкаш қати, гарантиш қати дар ҳамуҷо аст. Аммо дар километр раҳ, 270, мефаҳмӣ, 270 километр раҳ, тоҷикӣ намедонӣ. Ҳамун барпадари ҳамун раҳмат, ки ҳамун роҳ сохта. Биё, дур намерем, Германия намерем, биё бигирем ҳамун Россияра бигирем. Ҳамун Россияам хайр нестай, хеле платный роҳош. Розӣ ҳами зиндагӣ? Бифармо, ана Рома. Ами аканда як минут як савол тим. Ассалому алайкум, акум, гӯш, ака, акай дохил немитуда як савол. Дур намерем, Москва мекунем, дар ай Москваю, дар ай Москва неми бачаи Путин ресторан медора, мехара ку, платить мекуна, магазин медора, платить мекуна. Ту чӣ тарозӣ шудести вообще-то? Ҳамин рута нишон те, рута нишон те, бинам, ҳамин мардак шав. И хараҳ надора, надора, рост мега. Ту Хуҷанда мерем ку, таксиро ман мебинам, пишти кӯҳо медроем. Рост мега ҳамин мардак. Чӣ хто хебай кардести, ки хачан ҷанг кардести? Ман нафаҳмидам, ман чӣ гуфтестам, ки ту пашкаи хеле. Чӣ гуфтести? Ту гуфтести, ки пулои раҳ куҷо рафта мера меги. Тоҷикистон ҳам бояй, ки ҳам қадар таво бояй, ки бояд мо ранги королева зиндагӣ кунем, нарем ҳар ҷо хорзор нашавем. Ҳеҷ занора мебинӣ хорзор, мардора мебинӣ. Бо ту шиши тарозу када иҷа хита. Пул да раҳ, пул да раҳ, пул даги ҷо рафта, пул да ҳоли мегуфтум, даги ҷо рафта. Ин рута кушома, ту гав зану. Иқа тилло дорем, иқа о дорем, иқа свет дорем, ки свет надорем. Газ хо, амма свет ай да Тоҷикистон мо свет надорем. Охи, ҳами свето шидеста, апа, ҳами свето шидеста, ҳоли мешава, охи, ҳамо ай свет. Мо мурем, баъд мешава. Мурем, дар дили қавромо свет мешава. Мурем, дар дили қавромо. Дар як минтақаи Тоҷикистон, дар як ду ҷо ҷой гирифтааст, ки мисол ин чизо тези, бисёри тези баъд намешава, уста уста шидестай. Худат медонӣ, ки вай фарқ надорад, ҷаноби оли, 30 сол чи давлат чон гаштагӣ ку, бояд ами аёл ҳамаша кунад. Мо замини як савол, як савол дорам аз дохил. Чӣ ба авлодои Раҳмонов ждать накардестанд? Чӣ ба дар Дубай хона мехаранд, ждать намекунанд? Чӣ ба беҳтарин мошинро ждать намекунанд? Чӣ ба барои Раҳмонов ждать гуфтани чиз нест? 24 соат авлодош тамоми шикар пулоро мегиранд. Чӣ ба мео ждать намекунанд? Намегӯянд, ки бес ай сол нагирем, ай соли дига соз шава, баъд бигирем? Чӣ ба ҳамин кора намекунанд? Не, хай, ҳамон рафтестанд, ҳамун Дубай мисол бигирем, ки акай хеле войма не, ки шумо войма мекунед, ки ин хеле чорт хонау дораву 55 мошин дора. Аку ин хеле войма войма не ҳастай, ман намегум, ҳастай, но хеле бисёри бад, акай. Ака, мо шуморо ганда накардастем. Шумо раҳмат, ки пишти ҷанобтона гирифтасе, ҳазор раҳмат шумода. Ман пишти ягон каса нагирифтастам. Ман ҳамон реальный чизои, бигем, ки трезвый мышления меган, ҳамонра кардестам, ки хеле воймаи бад нестай ҳамун чизо. Ай Душанбе то Хуҷанда мери, туалет ҳастай? Ҳастай, охи, о, ман ҳозир Якта туалет, якта туалет, якта туалет ҳастай. Медурои, гуфти ҳами ака ҳастам, ки хар мекунӣ, медурои, да такси шитана изо мекаши, даши ки да такси шинӣ. 10 меҳмонхона бошад, 10 туалет ҳастай, бепулай, ҳамамо ин чиз барои худ. Биё брем нишон, биё ҳами пушти парда. Сахта. Не, охи, ҳамун реальный гап задестим, охи, дидести, худат фаҳмидести. Да ҳамун подсознаният кор кардистай, ки ҳамун чизо реальный. Ман Ана гӯш кун, майли, реальный, бес, бес, я савол дига метим. Реальный. Чида ки ҳозир ту гуфтӣ, ки як чӣ шава, сразу кофтакоб мекунанд, ями бозорада ҳозир алиш карда, вай мумкин ба ҷои ма ин система мефаҳмам, ки чида ки делау дафтар мекунанд, солҳои солҳо кати ба ҷо мешаванд, чида прокурора проверка намекунад, чида адвокатора проверка намекунад? Барои чӣ пула майда майда мехӯранд? Барои чӣ? Проверка мекунанд, барои худат намегӯм, ки мо проверка кардистем, неки ҳамун чизо проверка мешавад. Нами рута кушо, ба номи Аллоҳ, валлоҳ, билоҳ қасам мехӯрем, рута букшо. Ман делара неми Астанаевда адреса мепартонам, бирава. Агар проверка кардагӣ, ҳамун дела агар 15 сол ши проверка кардагӣ бошад, просто немихе рума мекушо, намихе открыто ба открыто қити гап мезанам. Гапат ростай, мешава ин хели корои. Хели намешава, намешава хели. Неки ира ҳама намедонам. Мисол, ки агар бигирем, ки ҳамун мақомот ҳамун чизоро агар бифаҳмау, ҳамун мисол бигирем, ки ҳамун Одам биё, вай дар кор нест, ҳами гап дар кор нест. Ҳами чизи ҳақай ку одам бояд, одамизод ҳақа гав зана. Имрӯз фардо ку мемре, мерем. Ман ҳақа гуфтестам, ман гуфтестам, ки намешава, не мешава, шидестай. Магар ки ҳамун ҳақ нестай ҳамин гапи? Ман гуфтестамад, ки мешава ин хели корои дар любой ҷо, дар ҳамун Россиядам ҳамун коррупционер, ҳамун мегиранд доля, дар любой ҷо мегиранд, мегиранд, бадналфое ҳастанд, ки дар инҷо мегиранд. Э бача, як дақиқа бес. Ҳозир ман ина задам на Душанбе Хуҷанд, иҷа нишон додиста, ки 305 километр раҳ, 5 соат раҳ ҳаста. Ҳозир ман мебинам, спутник қати медурам, ман тада туалета нишон метам, ки туалет чӣ хели туалет дора. Спутник қати тамошо карда. Акай Астанаев, ҳамун чизо ин принципиально. Аз дохил нами тарозу шашдаги ту тарозуи ман ба тоҷикиш тра мефаҳмӣ, ту как тарозу нашидестам. Ман ҳамун мехоҳам, ки ҳамун ҳақа, ҳама ҳақа гав зана, ҳамун будаги шидаги чиза бояд гав зананд. Ман ягон каса тарозӣ накардестам, инаму Аъло шоҳидай. Ман тарафи ягон каса нагирифтестам. Ман ҳамин реальный то, что дидестам, то, что ҳамун. Инами ку, инами губернаторо, инами губернатора, губернатора инами Москва да чи меша ку, ҳама ҳами хок мехезан, сразу алиш мекунанд. Тоҷико худмо агар бихеза ку, шавошав меран, дар хонашон мекушанд, очашона мекушанд, оташона мекушанд, хоҳарошона мекушанд, апашона мекушанд, ҳамара мекушанд. Ба худо куштан дар тоҷико мо худу карадуай. Ҳамун бисёри бад нагзаронӣ, агар ҳамун ту бисёри бад нагзаронӣ, тра ягон кас пашата пиш намегирад. Чида, чида, чида нагзаронӣ? Чи мо ҳақ надорем дар Тоҷикистон гап задан? Ҳамун бира ҳақа гав зан ку, ҳақа гав зан, ҳақа гав зан, ягон кас тра ягон чиз намегирад. Ман тия гуфтастам, ки ман гуфтам, ки делай дела ҳаста, ай делай духтараки 14 сола, 15 солчи делаша вазбизат кадаги неста, фақат прокурор пул мегирад. Ту чи вақт дори, сини ма ҷағ-ҷағ дори ту иқа? Апашка, ҳамун як гап отвечать карда натонӣ ку, ҳамун ҷазота мегирӣ, мисол. Э, ту гапета маънеша фаҳмидаси? Ту чӣ гуфтаси? Ман чӣ гуфтастам? Ман туро гуфтастам, ки инами губернатори Москва. Як каса агар ки беҳуда туҳмат кунӣ, ё ки мара, ё ки ура, ё ки тра. Туҳмат иҷада гап дар туҳмат нарафтаста. Э, аз дохил дохил иҷада туҳмат нарафта. Гӯш кун мана, ту мана гӯш кардаси. Ҳозир бубро, инами бугӯй, ки ҳозир ами озод бубро, бугӯй, ки бугӯй: ман ами исполкома намехоҳам, мо мехоҳам али шава, мо дар ноҳиямон ягон чи кадаги нест, тамом. Вай исполком мера мекушатра. Аз номи худат гап задести, ё ки ай номи ҳамун халқи Тоҷикистон гап задести? Ҳамура бугӯ. Ман ай номи нами халқи тамоми нами Тоҷикистон, рӯи дунё мусулмон. Нигоҳ кун, мумкин ки ҳамун халқи Тоҷикистон ба ҳамун ту мумкин розӣ нестанд, ба гапҳои бисёри гапҳои ту, чени ман мумкин ки розӣ нестанд. Айтани худат гап зан, апашка, биё айтани худат гап зан ку. Чӣ проблема дорӣ? Чӣ проблема дорӣ? Ту намираи, гӯш кун, вақ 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 на. Ту барои ки тарозӣ, охи ту вақти гапа да гап надодасти. Ту гӯш кун, ман тура бо як бор дига мегӯм, ки Э бача, як дақиқа. Ту розӣ ҳастӣ, ҳамун системае ки Эмомалӣ сохтагӣ аст, авлодош кайф кардеста, розӣ ҳастӣ худат аз дохил? Ман бисёр чиза розӣ нестам, бисёр чиза розӣ ҳастам. Акии ман 100% розӣ шавам, ин хато мешавам. Як дақиқа, як дақиқа, сарос. Аз кадом минтақа? Вале ман шашним намебурам. Аз кадом минтақаи худат аз дохил? Аз вилояти Суғд. Аз вилояти Суғд. Аз Шашта мебинам, шашнимда. Дигар район, аз район аст ё ки аз худи чиз дохил? Аз худи дохил, аз худи дохил. Аз худи Хуҷанд. Чанд сола ҳасти, бародар? Ба фикрам, ровесник ҳастем ҳардумо, ба гуфти. Агар ҳардумон ровесник бошем, пас каме 15 сол пештар хеле буд Хуҷанд? 15 сол пештар, хай, вазъият камтар боз беҳтар шуда, чем 15 сол. 15 сол пеш газ буд дар Хуҷанд, 15 сол пеш? Буд, аз Ӯзбекистон газ медоданд. Баъд аз ки Каримов газҳоро ҳамаро маҳкам кард, маҳкам кардан ҳама ҷора, гум шуд, рафт газ дигар. Мактабҳо, бигем, отопление кор мекарданд ё намекарданд? Отопление свет қатӣ буданд, тен қатӣ буданд, ҳамон. Мегӯям, кор мекарданд, намекарданд? Отопление хеле водяной набуданд, чӣ буданд? Кор мекарданд, водяной, не водяной, водяной шам, дигаршам кор мекард ё ки намекард? Кор мекард, кор мекард. Кор мекард. Хуб, свет постоянно набуд? Свет. Ишдам Каримов надод. Свет буд, постоянно буд свет. Отопление ози кор мекунад? О, кор мекунад свет. Мактабода кор мекунад? Хеле котельниҳо ози маҳкам шудагианд, ангишт камтар мода проблема ҳаста, ангишт. Чӣ ба проблема? Дар роҳ сохтагианд барои осон кардани мардум. Айни ҳам ангиштай чӣ хел қиин мешавад, роҳ сохтагӣ бошад? Бисёртар ангишт аз дигар минтақаҳо, аз дигар давлатҳо медуромаданд пештар. Як дақиқа, як дақиқа. Дар ҳолате ки айни ангишт дорад, роҳа сохта бошад, чӣ проблема мешавад, ки ангишт бо проблема шидааст? Ангишт ба тамоми ҳамон якта айни, ба фикри худат, тамоми Тоҷикистонро таъмин кардан метавонад ба ҳамон ангишт, ба фикри худат ку, бугӯ. Мара гӯш кун, мара гӯш кун. Ман тамоми Тоҷикистонро гуфта истодам? Ман гуфта истодам, мактабҳоро бояд таъмин карда. Ҳамон тамоми мактабҳои Тоҷикистонро бигем, ана. Дар ҳами Хуҷанд, дар вилояти Суғд домоҳо отопление дошт ё ки надошт? Дар давраи Шӯравӣ ҳама доштанд. Мегум, як дақиқа. Баъди Шӯравӣ распад шидан, домод отопление кор мекард? Нами 97-ум, 98-ум, 2000-ум солҳо кор мекард ами отопление? 97, 98, 99? Отопление кор намекард, отопление ҳамун. Значит, ё ки аз Хуҷанд нести, бародарам, ё ки гуфти ҳамун гапо, ягон соли 2000 гуфти ҳамун гапо, ки ҳамун 15-16 таваллудат, ё ки аз Хуҷанд нести. Ман аз Хатлон ҳастам. Ман соли 2000-ум дар Хуҷандам, дар Хуҷанд зиндагӣ мекунам. Ман солҳое ки омадагӣ будам, Хуҷанд отопление кор мекард, мактабҳо, ҳамаи ҷо отопление кор мекард. Яъне чӣ беҳбудӣ, чӣ пешравӣ, чӣ аз пештара хубтар дидӣ, ки он чизе ки свет постоянно буд, светора инами навака ози постоянно додеста бошанд, додеста, надоста бошанд, инами последний 15 соли охир поли светора мекиштанд. Чӣ беҳбудӣ рафт? Отопление буд, имрӯз отопление нест. Чӣ беҳбудӣ дидестӣ? Куҷода кӯдаки мардуми Хуҷанд, яъне ки кӯдакош дар мактаб мерафтанд, либос мехариданд, имрӯз Эмомалӣ маҷбур кардааст, ки либоси ягона бихарем кисаи худтон? Чӣ беҳбудӣ ҳаст, чӣ пешравӣ ҳаст? Аз унда ҳозир хубтар шидагиш чӣ аст, бародар? Ҳамун ҷои хубтар шидагиша. Хубтар шидагиш, акаи Асланаев, ами ки мардум ранги пешина хеле гишна нестанд. Ҳамин ту пеш гишна будӣ? Аввал гишна мемондӣ, дар кӯчо гишна мегашти аввал? Ва мешид, ки ҳамин гишна мемондем, ҳамо хлеб ду очрат, хлеб ду очрат месудем. Барои бигем ки хай худ медонӣ. Кадом сол дар хлеб очират истодагите? Кадом сол? Баъд аз ҳамун солҳои 97 дар очират, дар хлеб ҳамун очират месудем. Барои ки гандум баста буд, хлеб Москва сер буд соли 97. Орд камбудӣ буд. Э бача, Москва сер буд 97-да. Аку Москва, ака Москва, у Москва распад СССР буд. Ҳама як проблема дошт. У Москва марказ буд, бигем ки марказ буд, у ана Москва ҳамун худи ки Россия ҳам ҳамун мушкилиҳоя ҳамая ҳамун 15 республика ҳамун мушкилиҳоя дидагия ака. Ба худо садқаи нон намаки Хуҷандат ки на бародарам. Хуҷанд ҳеҷ вақт очират истодагӣ нест дар хел чизо. Танқиси шидагӣ аст, ками шидагӣ аст, ира ҳеҷ ка намега. Барое ки баъди распади СССР ягон давлате набуд ки инами ҳозира зиндагӣ бори зиндагӣ кунад. Яъне ки ҳама ҳам хел шикаст хӯрдагӣ. Не ки Хуҷанд, мардои Хуҷанд, йигитои Хуҷанд ку ҳар якташ тиҷор буданд. Ҳеҷ вақт намонда буданд ки мардум гишна бимонад. Ира ку аёдат набурд. Ва аз Ӯзбекистон чӣ қадар кашидан даровардан, истифода кардан, чӣ қадар кашидан даровардан, барои ки ту гишна намонӣ гуфта, имрӯз ту курнамакӣ кардасӣ дар ҳаққи онамо одамое ки мо аз Хатлон омадем, Хуҷанд омадем ку мо аввалин бор дидем ки действительно зиндагӣ чӣ буд. Ҳамин баъди ҳамин ҷанго мардуми мо хеле азоб кашида буданд тарафи Хатлон. Намерафт, на орд мерафт, ҳама маҳкам буд, блокада набуд. Ҳичи намерафт. Вақти мо омадем ку мо дидем ки дар Хуҷанд бозор кор мекардааст. Мо дидем ки дар Хуҷанд магазин кор мекардааст. Мо ҳамунҷа дидем. Баъди ҳамин СССР дар онҷа дидем ки магазинҳо ҳоле ҳам кор мекунанд. Солҳои 90. Ман нафаҳмидам ки акаи Астанаев, бахшиш гапата буридум, ман чира мара ба кадом чи айбдор кардистӣ, ман нафаҳмидам. Не, ман айбдор накардистам. Ту гуфтест ки гишна мондагӣ ҳастам. Имрӯз ман серам, бибин да, бибин. Садҳо ҷавонои Хуҷанда ман мешиносам. Ҳамои айби ман, ҳамои ака. Не, айби ти чи нест, бибин да, садҳо, даже ҳазорҳо ҷавонои Хуҷанд қати ман дӯстӣ доштам, рафиқӣ доштам, ҳамаш тиҷор буданд. Ҳамин Тоҷикистона мошинам имрӯз ки кадом минтақат мошин сувор нашидаиста бошад, ин благодаря унаму ҷавонои хуҷандӣ буданд ки роҳ шаёфтан аз Корея ва аз Аврупо мошин гирифтан дароварданд. Имрӯз тунамо Опела ё ки дигар минтақаҳо сувор шида истоданд. Нав аки дигарош ёд гирифтан ки биёянд айҷа мошин баранд. Инами благодаря ма ҷавонои Хуҷанд. Ҳамаш инами аҳволда омадем расидем. Ҳозир ҳамин шикамат серай ку бозам бо благодаря мардуми Хуҷанд ки аз хориҷ шакарам дароварда истоданд, ордам дароварданд то ҳамин рӯза. Ака нав авлоди Раҳмонов гирифтааст, уҷа орд 300 сум шидааст. Ҳамура барои чӣ кардааст? Ҳамо бачо, биё ҳаму трезва. Биё лагишна гап занем, барои чӣ ҳамун кора кардааст ҳаму? Медонӣ, барои чӣ? Барои ки? Барои чӣ? Барои ки? Як дақиқа ту дар ҳамин поён бесоз қабулут мекунам. Бибинед, ҳамватанои азиз, воқеан благодаря ҳамин ҷавоное ки бигем ки тиҷори Хуҷанд ки ҳамин Тоҷикистон выживать кард. Воқеан ҳам хеле дароварданд, меҳнат карданд. То рӯзе ки ҳамо кор мекарданд, ба инсоф кор мекарданд. Яъне инсоф доштанд. Меоварданд, фоидаша медиданд ва ба инсоф савдо мекарданд. Аз ким ки ҷо рафта ку ҳамон бечоро шаб рӯз мезаданд, 20 нафар як ҷо шида пул партофта меоварданд, ҳам пул кор мекарданд, ҳам шиками мардумро сер мекарданд. Имрӯз ҳамаи ҳамон бизнесҳоро авлоди Раҳмонов ай дастошон кашид гирифт. Имрӯз ҳамаи ҳамон дар Раҳмонов ставка монд, нарх монд, ки ин қа пул ту мада мети. Як тоҷир меояд аз Аврупо, мошина мезана, мекова, арақ кардагӣ бечоро, азоб кашидагӣ вагонода бор карда шабу рӯз. Ман дидагӣ ҳастам чӣ хел вагон бор мекунанд. Соат яки шаб, ди шаб айку вагон бор кардестанд, хоб кардагӣ нестанд. Раҳмонов қати домодаш дар ҷа шиштагӣ сари мошина 1000 евро ё ки 1000 доллар растамошка бите дарма. Конечно, ин мошина баъд қимат мекунад. Ҳамин қадар меҳнат кардан, даровардан, Не ки Раҳмонов гирифт ҳамаро, авлодаш ки имрӯз аз хид кард. Имрӯз дар Хуҷанд мерай, стоянкаҳое ки камазо меистоданд дар ҳар ҷоҳо, имрӯз стоянкаҳо камазо меистоданд, занг мезадӣ, мисол гирем, Чкаловскида камазо меистоданд, дигар мошино, занг мезадӣ, меомад. Мисол, Ғафуровда бошӣ, занг мезадӣ, меомад. Хуҷанда бошӣ, занг мезадӣ, ҳамун аз ту бигем 1 километр, 2 километр усунода стоянка буд, меомад, корот арзонтар буд мешид. Имрӯз домоди Раҳмонов омадааст, контейнерный двора, яъне ки дар Бобоҷон Ғафуров харидааст, ҳамаи камазои Хуҷанда дар ҷое ки ҳаст овардааст, дар ҳамун ҷо ҷо кардааст, ки шумо бояд уҷа бестед. Ана ки представить кунед, як инсон аз Хуҷанд ё ки аз дигар дуртар занг мезана, камаз дар кор шад, камаз барои рафтанаш бо нарха мебардора, барои ки девона нашидааст 10 литр саралка расход кунад, бирававо бо 10 литра пулша нагира, буда ки не, нарх ҳамун нарх. Яъне ки зулм аст дар сари мардум. Хуб, иҷа як бародар, ростӣ, чеҳраи ошкор аст. Ма қати бародар хеле зиёд суҳбат кардем. Иҷа хеле бачаҳо омадан, мувофиқи талаби ҳамун бача ба фикрам омадан. Ана имрӯза мавзӯи мо чӣ ҳаст, ки дар давлат тааллуқ дорад, на ин ки дар Раҳмонов: завод, фабрика, замин, пахта, роҳ, чӣ ҳаст, ки имрӯз даромади ҳамун прямой дар кисаи авлоди Раҳмонов намеравад? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Оиди мавзӯъ гап занем, акай Астанаев. Дирӯзо мо дар ҳама вақт мебинем, ки ҳозиро дар ҳама ҷо ҳама заводое, ки беҳтарин беҳтарин буд, масалан, алюмин завод, якум заводоро забт кардан, гирифтан. Алим ширкати алюмин завод буд, чанд ширкатҳои дига медон, кирпичный завод, инои ҳамаша гирифтан, ҳамаша авлодои Раҳмонов гирифтану ва сарфарои корфармонданша натонистанд. Мисол гирем алюмин завода, алюмин заводе, ки дар ноҳияи Турсунзода аст. Вақт шуда, ки пашти ягон ба гуфта, ки мардум 5000 одам кор мекард, завод беҳтарин кор мекард, ҳама дегош кор мекард. Ва охирда ки авлоди Раҳмонов гирифт, гирифтакша кор фармонда натонист, коргароша минусовать кард, коргароша нимша ҷавоб дод, нимиш кор кардиста. Ҳозирам ина распада шид, рейтингиш паст шид алюмин завод регара, тамом, ҳечи дигар кор карда натонист. Ва бисёр заводое, ки шинавида будам, ҳамин хел аст. Ва охирон омадан, тиҷорат дабо қапидан, дидан, ки худ завода кор кала дар кора, барои завод кор фармода, мефаҳмем, як кала дар кора, уҷа махсусан одам ёри, махсус одам бояд чина. Натонистан, барое ки бесавод ки будан, натонистан кор фармонда. Омадан, баъд уже бозорода забт карданд, тиҷоратҳои мардума гирифтанд. Да ёд дорем, ки Умарали Қувватов тиҷорат дошт, худораҳмати Умар Қувватов. Ина мо аёд унам тиҷоратҳои ваёра гирифтанд, тиҷоратҳои чанд бозоре, ки мардум ба дили вайш кор карда буд, боз сохтан, ӯра гирифтанд. Ва ина ин чизоро мо бисёр мена. Омадан, бо Панҷшанбе бозора гирифтам, махсусан кадан, дидам, уҷа доходаш бисёра. Уҷара ман хел номуш меравад. Панҷшанбе бозор вақте буд, ки беҳтарин ҷой буд. Ҳами хелам ҳами хел айбайн мерава. Панҷшанбе бозорам мегиранд, бо тақсим мекунанд, ягон дом пом месозанд ша, бо где-то ҳами хел супермаркет месозанд, ҳами хел мешава оҳиста оҳиста, барое ки кор фармонда наметонанд. Ва бародаре, ки биромад, аз дохил буд, дида баробар чишмша мардума дида, ки зулму шиканҷаҳо ё аз ҳама мебина, ки ҳамаи бисёр дар Тоҷикистон проблемае. Аз дохил мебураву чишмша пӯшида ҳамин чиза мега, подтверждать мекунад, ки мега, ҳама чиз хуб аст. Ҳеҷ маҳал ҳама чиз хуб нест. Вақте мардум гап мезана, бояд ҳақша гап зана. Як хонум апа гап зад, мо тарафдори ҳамин апаем, ҳақ дора, вай бояд гап зана. Чӣ да вай гап мебура, аз тарафи Раҳмонов пуштидорӣ мекунад, ки мегӯяд, масалан, ту бисёр гап назан, ки тра масалан. Ягон кас нагуфтеста, яка, ки ягон кас ҳақ надорад, ки гап назанад. Ма гуфтум ами апада, ки ҳақ надорӣ, гап назан. Ӯ рост мега, хай, гап задан дар кора ҳамун проблемаора ҳамаша хеле бад нагирифтан. Аз дохил нигоҳ куда, аз дохил ман дирӯзак дар шабакаи интернет дидам, ки як 5 сол шид, мардум ба банк пул супоридагианд, гирифта наметавонанд, то дар ҷаноб хичона муаррифӣ накардан, дар ҷониби пешвои хичона накардан, ки мода кӯмак кунед, ки мо ай банки Тоҷиратбанк пул мо нагирем. 5 сол шид, яхе шавҳар шак шида аз барои пул шида. Барои чи зулморо дида, ту чишмта мепӯшӣ? Ин қадар наворора, ин қадар дар дохил ҳамин наворо боша ку, дам хеле наворое ки мардум бура гап зана. Ба худо проблема кун хед на валумай. Баъд ту мегӣ ки хуб аст зиндагӣ. Ҳисоб кун ай 2015 поёна бигӣ тиҷоратмандо чӣ хел орд медуровардан, чӣ хел руған медуровардан, ҳама шоҳидай орд то аз 86 сум то 120 сума буд. Ҳамин хел буда ки ҳастанай орд. Бози мардум 10 килои орд гирифтаистай. Мардуми Хуҷанд, ман хатишон суҳбат мекунам, мардуми Хуҷанд беҳтарин мардуманд ва басавод мардуманд, тиҷоратманданд. Чун гуфтанд аз дасти ҳамин Раҳмонов аст золима, мо безорем. Дур омадан бебаракат кардам Хуҷана. Дангал гуфтанд. Гапата мебурам ака, ҳамун дар ҷое ҳастай ки ҳамун ягон 100% ҳамаи ҳамун ягон миллати давлат бигем ки тарафдори ҳамун давлатш боша. Ин ҳамун Россияро бигирем, ҳамун 50% халқиш против ҳамун президентша. Тоҷикистона ба Россия баробар накар, Тоҷикистона ба Россия баробар накар, ки Россия вай иқтисодаш баланд ай, вай як чизое дорад. Ҳамуро гуфтестам ки баровард ҳам нестай, лекин ҳамун халқиш 50%-иш мумкин ки зиёдтарш ҳам боша, бар зидди ҳамун ҳукуматиш гап мезанад. Ҳама ҷо даҳтай. Биё мо Россияро як тараф монем, мо давлати худ Тоҷикистони худмона гап занем, ки барои ки Тоҷикистон уже як Тоҷикистони оилавӣ шидагиа ё не? Ҳақиқатан рост, а? Тоҷикистон оилавӣ шидагиа ё не? Ҳамин гап мада саволи мада ҷавоб, Тоҷикистон оилавӣ шидагиа ё не? Оилавӣ ака 100%, ака ба гуфти худат 100% хеле оилавӣ шидагӣ нест ака. Мисол аз дигаронам зависит мекунад бисёр чиз, аз ҳамон одамои бегонаам зависит мекунад. Як на танҳо аз як оила зависит мекунад. Ман нагуфтестам ки ҳамун як оила мисол хуб аст, туғрӣ бурдестай ҳама чиёра, лекин а як ҳамун оила зависит намекунад аз дигар, бояд ки як дақиқа ман чанд одама мепурсам, чанд одама мепурсам, ҳамин одаморо номша яъне аз дохил гап занад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ки аст? Эмомалӣ Раҳмон. Эмомалӣ Раҳмон. Як дақиқа. Раиси дастгоҳи президент ки аст? Ака, акай Астанаев, мисол ҳамун чизо агар барои чи ман президентем, медони ҳамун чизоро. Ҳама мо тоҷикистонием, бояд бидонем ҳамун чизоро. Раиси дастгоҳи президент чӣ кор мекунем? Мегӯм раиси дастгоҳи президент ки аст? Барои бисёри ҳамун бигем ки барои ман бисёри саволҳои шумо ни. Раиси дастгоҳи президент ки аст? Бигем ки ҷавоб нест дай. Чӣ мегӣ? Раис ҷавоб нест, ки ту медонӣ. Раиси шаҳри Душанбе ки аст? Рустам. Раиси Маҷлиси Миллӣ ки аст? Боз ман метавонам ки агар раиси Ориёнбанк ки аст? Раиси алюминий завод ки аст? Ки ҳастанд охи ё? Авлодӣ набошанд ё ки ҳастанд? Ва фикри шахсии худ ма гап занам нашуд ҳамин оилавӣ. Бояд як чиз дорем, боз як дақиқа мо дар барномамон як бонус дорем, мардум ҳам хел мемонем 20 минут бигем ки байни худшон гап мезанам, фақат ғалағула накунем, якта якта бигем ки қатъи ҳами ана метавонем ки суҳбат кунем. Зиё тарафдори Эмомалиам якта буд, ана ҳамуро ҳам дохил мекунам ҳаминҷа буд ки ҷойда. Ана хоб шумо метавонед ки якта якта ҳамроҳи ин бародар ана суҳбат кунед. Аз дохил ман саволам ҳамин аст ки фикри андешаи худ ман гап мезанам бародар. Ман Тоҷикистон ба оилавӣ пеш намеравад. Агар ки бод ҳамин хел Рустам Эмомалӣ бо ҷои барои курсӣ шава, бо ҳамин хел мо 30 соли дига қафо мезанем, бо ҳам хел ғариб мешавем. Ин фикри андешаи ман ин ҳақиқатан рост аст ё не? Рост, рост. Гапи ҳақ ҳақ ака. Ҳақ ҳақ, конечно ҳақ. Бигем ки на, бигем ки ҳақ ма ботил мера. Аз дохил. Ана бе як дуюм савол. Дуюма гӯш кун. Агар ки нигоҳ кун, нигоҳ кун. Агар Раҳмонов аз байн рава, як Президенти лаёқатманд, сиёсатшинос, як беҳтарин биёя, уже вақти мардум кати шава, қати мардум, на гирду ванаш кати, он вақт Тоҷикистон обод мешавад. Рустам Эмомалӣ ягон барнома надорад. Ман дидем, ки барномаи Раҳмонова барои Рустам Эмомалӣ чӣ хел иззат амона дизид. Ма чизе ки дидам, ҳамонро иззат амона дизид, қати мардум буд, қати муҳоҷиро буд. Чӣ хел дигар бародарое ки, масалан, сиёсатшинос буданд, лаёқатманд буданд, гап мезан, вайора дизидан, аз шаҳри Русия овардан. Ман намедонам, барои курсӣ шида ҳамин корҳоро бар вайам. Фарзанданд, вайам фарзанди тоҷиканд. Аз дохил гӯш кардаисти, бародар? Вайам модар дорам, вайам падар дорам, вайам фикри шахсии худшо нагуфтагиям. Ва аз дохил як бор бугӯ, ҳамин корҳо хуб аст. Аз як тараф бинӣ, ҳамон иззат амон ҳам қадар мардум да ба худо ҳам қадар ёрдам кард, буроварданша, дизида бурданша, гуфтан, туҳматш кардан, тариш кардан, дузду пул гирифта, чӣ да вақт шида накардан. Хоб, ака, гапҳои ту бисёреш ҳаққанд. Мисол, рост мегӣ, а як тараф нотуғрие, ки ҳамун мардака гирифтан бурдан, мисол, маълумот надоданд, нагуфтанд, ки барои чӣ, мисол, дар куҷо бурдан ӯра, ҳозир дар кадом ҳолатай. Ира манам намедонам. Анака фикр кун, ки фарзанди ту ҳамихе мехона, калон мешава, мера пишти як тоҷика мегира, фардо ва як хоини давлат мебурорану мехе мерава, тоҷикоро ёрдам метиҳад. Дига ҳозир ягон кас дили гирда накардаест, ки тоҷикоро ёрдам тиҳад дар ягон давлат. Ёрдам мекун, мега. Хоин худшона. Ассалому алайкум, ака. Як савол дорам, ҳам бачара як гап бугум, ака. Кида мада, акаҷон, ё аз дохил да? Не, ани аз дохил гуфтаги, ҳамо бисёр гап задааст, ҳама як пурсамад. Ҳамо мега, ки Тоҷикистон ихел шидааст, аст, ухел шидааст, аст, ита туда-сюда гап задааст, аст. Мегум, бензин чанд сомонай? Бензина у сомон, ака, маркова пурс. Савзи. Чуа анамура ценаша ча кам кам чӣ намекунад? Бензин, например, ҳам морковь, ҳам продуктара, общий продуктара. Туалет муолета нагӯ. Хоб, ҳамон бензина, ака, ҳамон масъалаи бензин, ки бензина ай худмо нестай, мисол, мо меорем ай дигар давлат, ура растаморковам, савзиам ай худмо неста. Ака, савзира намедонам, ман савзира. Якта якта гап зан, барои чӣ? Ба навбат гап занем, илтимос. Ма ами Ози навбати май, брат. Бародаро, илтимос, ози навбати май, як бор ма гап занам. Не, ман ҳам тарафдори ҳамон мегӯм, ки ба навбат ма гап занам. Як савол дорум ҳамида, ҳами аз дохилда. Ман, масалан, саволи мара ҳо не фақат ҷавоб деҳ. Ман ҳақ дорум, ки, масалан, чӣ хел бугум, ҳақ дорум, ки ма чизи худма гап занам да, чӣ мегӯян, ами мнение худма гап занам? О, метавонам? Дорӣ, дорӣ, ҳақ дорӣ, чӣ ба не? Ма бугум, ки нагӯш кун, ма бугум, ки ма иним Эмомалӣ Раҳмона ма қабул надорум, мара кадом статья мезанам? Ягон статья намезанам. Дурӯға, и дурӯға, бародар, дурӯға. Чӣ ба гиҷо тра ту ҳамон гапа гуфтӣ, ки тра бурдан статья занам? Акай, на, ҳозир биё, ма ҳозир бема тра нишон метам. Пас ки ҳамин статья намезанам, ай дохил ту худо дар он экран тагирон нишон техай, ту инами ҳақ дошта бошӣ. Инамира дидестӣ? Ӯ чӣ гуфтаги, ай чӣ мондаги, акм шумо намедонем, ки о дидест. Инамира ман ҳозир сообщениёша нишон метам. Инами отделай, инами милисай, ина бутон сообщениёша бихон, мара чӣ хеле ҳақорат кардагай. На очам мондагай, на хоҳарам, на апам, на авлодум. Мегум: ҳе беимон, ҳақорат накун, Аллоҳ наметарсӣ? Мега, ки хатоай, ӯ ҳақорат, дашном, ҳамаш хатоай, туғри гапат. Гӯш ку, гӯш ку, чӣ мега, гӯш ку, чӣ мега. Мега: ту охи, ту аввал гапа гӯш ку. Мега: ту, мега, ту ай дини исломи. Охи, мегум: ҳе бадбахт, ма мусалмонум, диним исломай. Мега, ки ма тура, мега, қатъи ҳаму Устоди исломит фалон мекунам. Инамҷа ҳамаи сообщениёш ҳаста, инамҷа ҳамаи сообщениёш. Коригари давлат, а? Ака мега ма тира любой хе меёвум, мега чӣ хеле ки мо мега чӣ хе даёд дорем, мега иззат амона диздем, мега чӣ хе ба ёд гирифтем, мега тирам ҳами хе меёвем. Ки ман гуфтум да папарапану ай. Ака, ӯ кияй, чияй, ӯ айгиҷо медонӣ, ӯ ягон провокатор, ягон бигем ки ягон ба гуфти ҳамун Шумо одамои давлат, шумо одамои давлат чӣ хали гап мезанед? Мо дар Тоҷикистон 90% мон исломияй, мусалмонай. Ту мара мегӣ ки ман мехезам қатъи устоди исломит фалонат мекунам. Ту фардо рӯзи қиёмат чӣ ҷавоб мегӣ? Ту очаи мара аппарат кардӣ, падару модари ман. Наметарсан ё худо надоранд ё даҷҷоланд ё худо надоранд. Гап занем дар бораи экономика, гап занем дар бораи вазъияти мардум, гап занем чӣ дар кора? О, анам бар бораи мардум гап зада, самам гуфтаам бензин, бензин. Мисол ака ё бефоида. Ни дар бораи любой чӣ гап зада бефоида ё имон ки надора, имон ки заиф. Барои чӣ бефоида? Ку бугу барои чӣ бефоида? Фақат гӯш кун, ҳозир гӯш кун. Комуш бефоида, ку бугу комуш бефоида. Ҳамин савол теку чӣ хел ҳозир ба матра мегум. Гӯш кун мара. Як бор мара гӯш кун, илтимос, як бор мара гӯш кун. Вақте ки Эмомалӣ Раҳмон фарзандша дар сари вазифа овард, чизоро арзон ку, хони камбағал бура, ихе ку, рӯд сиё, кани арзон. Ку гавз арзонӣ ку, як бора қимат шуд. Ку арзон кард. Охи ҳамун худат медонӣ ки ҳамун границо ҳамаро маҳкам кардан, охи ҳамун яке ака савзӣ чӣ дахолият дора? Савзӣ. Савзӣ чӣ дахолият дора? Ҳамун савзиро ту худат барои чӣ иди картошка кард? Барои чӣ иди картошка кард тогда? Ҳамун картошка мо дар дастнорас нест. Барои чӣ кард? Иди картошка, иди картошка. Туғрияй, туғрияй, мумкин мардума барои мардума барои чӣ? Бисёри одам бародаро, ман як савол бутум зарядам буд, чӣ мерам да. Ман не только аз дохил да ҳамаи ҳамон одамое ки ай пишти Раҳмонов гап мезананд, ман як савол бутум. Ӯ ай пишти Раҳмонов гап назадед, ман лично ман худам шахсан ай пишти Раҳмонов гап назадестам, ман бо мегӯям. Майлаш барои одамое ки барои одамое ки мисол режими Раҳмонов гап мезананд, барои чӣ ина ман лично 20 сол шид муҳоҷирам, як бор ягон барнома қатъи муҳоҷиро ташкил намекунанд, қатъи муҳоҷиро дарди дили муҳоҷиро намефаҳманд. Барои чӣ як бор намекунанд? Я ҳами Иззат Амон биромад, ҳами ташкил кард, гирифтан бардонаш ай бахилишона да. Барои чӣ як бор даже консул як бор ягон барнома инами хиранг инами бародаро ташкил намекунанд, қатъи муҳоҷиро озод гап зананд? Барои чӣ намекунанд? Каромат Шарифчам, худо раҳмати Каромат Шарифчам ҳаётто набуроре. Ваям беҳтарин шахсият буд, ваям беҳтарин шахсият. Албатта Каромат Шарифу бародари мо, Иззат Амон мисол бародари мо. Худшон ки ҳунар надоранд, дида наметавонанд мардума, ҳунар надоранд, савоб надоранд. Ҳами аз дохил, аз дохил ба чӣ мақсад дуромадагӣ? Бод як саволи дигам, як чи дигам бароям бародарон, бародарои ман зарядам кама мерам да. Як дақиқа агар хеле кунед, нози ҳамаро мебурорам, бигем як та қабул. Навбат қатъи якдигарро перебиват накарда суҳбат кунем. Барои мо ака навбати ма буд. Бале. Бародар Саёд, худат қатъи ҳами бародар дигаро мо гӯш мекунем. Аз дохил қатъи бифармо, ҳар то суҳбат кунем, мо гӯш мекунем. Хоб, инами саволи ма дар аввал ҷавоб бутан ки барои чӣ дар ҳами 20 соли ман муҳоҷирам, як хеле 30 сол шид. Барнома ташкил намекунанд, муҳоҷиронро вообще дастгирӣ намекунанд, наоборот зулм мекунанд. И як. Ман бародарое ки пушти Раҳмонов, режими Раҳмоновро мегиранд, ман ҳаморо гуфтанем ки ақл надоранд ки ҳамин режими Раҳмонов ба ягон кас дар ҳамин 30 сол раҳм кардагӣ нест. Наоборот одамое ки ина Зайд Саида мебинем ки чанд бор таъриф кард ки агар ранги Зайд Саид 4-5 кас бошад, Тоҷикистон космос мерава, и хел хел о бурд тӯрмаш кард. Барои ҳамиё дарс намешава ҳами. Вози ту гуфтаисти ки барои ягон кас раҳм накард. Барои ягон кас раҳм накард. Накарда, ягон касда намекунам. Баръакс, барои ту раҳм кардак, аз дохил барои ту раҳм кардак. Барои ман чӣ раҳм мекунад? Ман охи анҷа ба чӣ мақсад омадӣ? Бо меги тарафдор нест. Ман ранги худат дуромадум, амуҷа гав задум. Ай дуромадӣ. Бо худат барои чӣ задести ки ман тарафдори Раҳмон нести, пушти гирифтесиша. Пушти гирифт нагирифтестам, ман нагирифтестам пушти. Ӯ ту фикри шахсӣ, мисол худат фикри шахсӣ. Ман фикр мекунам ки ман фикр мекунам ки ман нагирифтестам. Якта якта бародаро. Фикри шахсӣ та гап зан. Бародари аз дохил, ҳаме фикри шахсӣ буку, ҳаме турмаи Хуҷанда задан, ҳаме чироқора киштану задан, чанд қадар одам мурд. Ку ҳамин бора дар фикри шахсӣ та буд. Хай шаҳид шидан, мисол бисёри одамо ҳамунҷода ҷаннат мераванд. Аку ман намедонам, ман ягон чӣ нестам ки мисол ман наметонӣ ки ҷаннат меравам ки ира ягон кас намедона, ира мисол трам намедонӣ, ира бандаи мусулмон набояд бигӯяд ки мисол ман медонам. Аз дохил ҳамёра киштан ки шаҳид шаванд, ҳам хеле гуфта кишта. Аку ман 100% намедонам. Ки кишта меравад? Ки кишта меравад? Намедонам ура ки кишт. Ман намедонам ура ки кишт, ки монд. Тюрмаро ки нигоҳ мекунад? Ки отвечать мекунад дар тюрма? Ки отвечать мекунад? Ту мисол бигем ки амура намедонӣ, ай ман пурсидестӣ? Не, ман пурсидестам, о, намедонам. Ту худат медонӣ, мисол, ту худат медонӣ. Не, ман намедонам, барои пурсидестам. Ман намедонам, барои пурсидестам. Ки отвечать мекунад? Биё, манам ҳамун гуфтам метавонам ки манам намедонам ки отвечать мекунад. Намедонӣ? Ака, як минут, як минут ака, ҳаматон хомӯша, як минут ака. Ай бораи мегӯй ки Эмомалӣ кор кардааст, Рустам Эмомалӣ кор кард, ҳамаш кор кардааст. Правильно ака, худат мегӯй? Ман ба фикрам нагуфтам хеле. Не, не, вообще-то ты худат гуфтааст ки просто кор кардааст. Ман мегӯм бен харобес, харобес, ака, як харобес. Одам кор кардааст, ҳамун ҳукумат бисёри одамо ҳамун шиштагиан ку. Ҳамаш кор кардааст. Харобе, як минут харобе. Ман гап бизанам. О, ҳаракат кард, харобе ака. Бензин, короче, продукта ҳамаш уже баланд шидагиаст дар Тоҷикистон. Бовар мекунам ура? Ҳастай, это факт. Ухи ҳамаи ту биёи Россияда муҳоҷирӣ кунӣ, дар уҷа ки картошка мекунад, ки сабзӣ, ки чӣ? Ухи ки ҳамунҷа кӯдако ё ки ҳамун пирамардон мекунад, мисол. Ман гап занам, ту хароб аст. Ман гап занам, ту хароб аст. Ухи ҳамун саволро ҷавоб додум ман, тамом гап зан. Хароб аст. Бензин 10 сом, ҳамаш короче чӣ шидаги. Қирғизистон, только Қирғизистон границаша маҳкам кард, автоматически бензин ҳама чи баланд шид. Баланд шид. Чува кор кардаги ҳукумат намеравад Узбекистон қати и дигар давлатҳо қати, чтобы бо арзон шавад ки, чтобы Қирғизистон нигаҳ кунад, бля ахует кунад, да? Ҳамун Қирғизистон ака биё бирем, аку ҳамин лаганбардорӣ кунем бо дига, ака ки биё илтимос ҳамин дар зери пош рафтем. Лаганбардорӣ нака, алла 10 сомон, 10 сомон фоиза харидан хурдан биги алла. Бародаро, хеле кунем оз мекунем каса. Хеле кунем агар як ози мо уместа астана. Бародаро, як дақиқа ҳаматон овоз доред, нами ғалағо шидестай, як дақиқа бестен. Ин бародар тасдиқ дорад ки Тоҷикистон аз Қирғизистон зависимый страна аст, яъне ки давлате аст ки аз Қирғизистон зависимый аст. Ин инсон тасдиқ дорад. Яъне Эмомалӣ мегӯяд ки мо давлати демократӣ, озоди ҳуқуқбунёде ҳастем, лекин аз Қирғизистон зависимый будагиша ин ҳамин далел худаш гуфта истода. Баҳрол, имрӯза ташаккури зиёд аз дохил, ташаккури зиёд барои худат, то ки имрӯза мавзӯи мо, яъне ин нест мавзӯи мо имрӯза аз минтақаҳои Тоҷикистон буброед. Шумо як чанд сол пеш чиҳо доштед то авлоди Раҳмонов таракан вори ҳамин хел начаридана? Дар минтақатон чиҳо буд? Ва аз минтақаи шумо аз кадом лиҳоз, аз кадом сохтор, аз кадом замин, аз кадом завод Зиндагӣ мекарданд ва имрӯз ҳамун чиз нест. Куҷо рафт? Ба ки ки ӯро гардонд? Куҷо шид? Дар ҳамин саволҳо, яъне ки ҳар як инсони тоҷикистонӣ бояд бигӯяд, дар минтақаи мо фалон чиз буд, имрӯз нест. Мисол гирем, ман ҳамчун як қалиқ, мо қалиқҳо гӯсфанд доштем, хеле гӯсфандҳои зиёд доштем, кӯҳ пуштода фақат гӯсфанд мечарондем. Ҳама заминҳоро авлодои Раҳмонову тааллуқ ба Раҳмоновдоро хусусӣ кардан гирифтан чарогоҳҳоро. Ин ҷамера як оҳан задагӣ чарогоҳи фалонӣ, ҳатто ки алафша гирифтанда иҷозат намедад. Маҷбур шидем оҳиста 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 бигем ки фурӯхтем, ҳама бір рафт, дигар рӯз мо бе ҳичи мондем. Гӯё ки дар болои кӯҳ, гӯё ки дар 16-ҳам этаж зиндагӣ мекунӣ, поён я нигоҳ мекунӣ, дига ҳичи нест. Ина хеле зиндагӣ шид. Яъне чиҳо доштем ва аз даст рафт, имрӯз надорем ки зиндагӣ маҷбуре Россия бирем. Зиндагӣ нормал доштем, зиндагӣ хуб доштем. Хуб, Ислом, бародар Ислом, аз кадом минтақа ҳастӣ ва дар минтақаи шумо чиҳо буданд ки минтақаи ҳамун мардум аз ҳамун зиндагӣ мекарданд? Имрӯз ҳамун чиз нест, мардум рафт, бигем, Россия. Зулм кардам, мардум аз зулм кардам, мардум рафт, гирифт остоста, фаҳмидам. Чиҳо буд? Чиҳо буд? Завод буд, фабрика буд, пахта буд, завод буд, завод буд, заводи хай ҳар хел завод буд. Бовар ки хай ёш будем, мо нест кардам устоса, ҳамаро нест кардам. Устоса ҳамаро нест кардам. Заводо бисёр буданд, одамо меҳнат мекарданд. Хуб, яъне ки он чизе ки ози ҳамун чизҳое ки заводҳо ё ки ҳастанд ё ки ба кадоми дигар тааллуқ доранд? Вай неста, ака, ӯ заводо мёртвый шидаанд, хованд, мёртвый. Замин, ягон чизи дигар минтақа аст? Ҳама шахсӣ, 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 домоди президент. Камтар бо иш меяд, бо ягон фирма меяд, камтар кор мекунад, меравад, бо ягон фирма меяд, зулм мекунад, меравад, ҳеҷ кас кор намекунад. Инами аз дохил агар ягон савол дошта бошӣ, бародар, пеш. Ҳами аз дохил да ягон савол дорӣ? Овозат киштагӣ аст, бародар. Овозта гирён. Хуб, як дақиқа, бародар, шумо овозтон овоза гирён кунед. Шумо овоза гирён кунед. Хуб, зан ҳастам. Ана, салом алейкум. Салом алейкум. Умедворам ки хубу сиҳату саломат бошед. Раҳмат, акаҷон, шумо хубе? Ташаккури зиёд. Хуб, имрӯза мавзӯи мо ин буд ки яъне минтақаҳо ё ки аз ҳамун ноҳияҳо инсонҳое бошанд ки бигӯянд ки дар минтақаи мо, ноҳияи мо инаи заводҳо буд, инаи чизҳо буд. Имрӯз ҳамун чиз нест, аз байн рафт. Аз ҳамун лиҳоз дигар мо зиндагӣ надорем. Даромад, источники даромадшон аз чиҳо буд? Чаро мардум Россия рафтанд? Чаро дар ватан наистоданд, кор накарданд? Сабаб чӣ шид ки мардум тарк кард уҷара? Қиматӣ, бечора мардум. Ман шаҳри Турсунзода. Нашуд алюминий завод гап задан. Турсунзода чиҳо буд? Чӣ заводҳо, чӣ фабрикаҳо? Турсунзода ҳама чӣ буд. Ҳам хуб зиндагӣ мекардем, ба худо. Дига ӯ рӯзо нест, намедонем дига. Алюминий завод, алюминий завод дар ки тааллуқ дорад? Алюминий завод ҳамин чор турбаш мондагӣ, тамом. Дига ҳеҷ мондагӣ нест дарунаш. Чор автобуси. Дар ки тааллуқ дорад? Аз ки ҳастам алюминий завод дар айни ҳол? Рости гап намедонем, мо ҳозир омадагием кӯчида Москвада зиндагӣ мекунем. Шумо ҳамин аз дохил да ягон гуфтанӣ доред, ягон савол доред, ягон чиз пурсиданӣ ҳастед? Аз дохил да даже хеле да савола доданам неинтересно, гап заданам неинтересно. Ё да сад гап заниам ки ё да вай намешавад. Ташаккури зиёд. Апашка, ягон салом алейкум, ягон саволи чӣ ҷиддӣ дошта бошӣ, хай бугӯ, ҷавоб метем то қадри имкон. Не, мо дар Москваам бошем, мо медонем ҳозир эгар чӣ аҳолай, чӣ хел бечора халқ зиндагӣ мекунад. Як аввал дар инами се чорта дом як трансформатор, ҳозир 10-12 та дома дар як трансформатор мондагия. Бечора ягонташа на кондитсионераш гиро мешавад зимистон. Нормали зиндагӣ, даже печка, бисёр печка меширонанд, алов мекунанд дар шаб. Мумкин ман савол бутам? Ангурбоғи калон дар Турсунзода, бечора халқи дигар ангура намебинад, 30-35 сомон мефурӯшанд. Ташаккур, ташаккури зиёд, модари азиз, шумо ки ҳатман кӯшиш кунем, пайгирӣ кунем ора. Ана хуб, Ятимов, чизе гуфтани аст? Ман ба ҳамин аз дохил савол дорум. Камтар пеш гуфтесабд, ки айби Раҳмонов неста, айби уҷа дигарон кор мекунанд дар давлат. Ҳами давлатда ҳамара Раҳмонов таъин мекунад, 100%-а ҳамара Раҳмонов таъин мекунад. Чӣ ба одамоеро таъин намекунад, ки корро пеш баранд? Чӣ ба хеле одаморо таъин мекунад, ҳами дуздову ғоратгарро таъин мекунад? Мудоме ки айби Раҳмонов неста, ине ки Раҳмонов ҳаморо таъин мекунад. Масалан, ту дар як ҷо як каса, мисол, як корро таъин мекунӣ, мегӯӣ, ҳами склада нигоҳ кун, не ки меои, склада дуздидай, не ки бо вуҷуди ҳамн дуздиданаш ту бо ҳеч намегӯӣ, мемониш ҳамунҷа. Иҷа айби кӣ мешава? Айби ту мешава ё ки айби ҳамун дузд? Ака, ҳамун мисол, ҳамун мардак дар бовар кардай, ки ҳамунҷо мондай. Охи, ҳамун айгиҷо медонам, худат ина нига монем, худата монем, мумкин худатам ҳамун кора мекунӣ. Гӯш ки, мара намон, як дақиқа, як дақиқа бе. Майли, мондай, бовараш кай, масалан, мондаиш, не ки мия ки дуздидаиш. Масалан, чанд уна Шаҳбоз буд, ки буд, дар маҷлис хезондуш, гуфт, ки ман медонам, короче, ту чӣ хеле медуздӣ, туда-сюда, ҳеч нагуфт, сирш кард, биромад, бирафт, на судш кард, на ягон кори дигаш кард. Ранги ҳамун бисёр раисони ноҳиё ҳастанд, мео, мисол, мебуроянд хабаро да, ки ина қара дуздидай, заминоро фреб каи, сускай, тоқа ай вазифа хориҷ карда шид ё ки ба вазифаи дигар гузаронда шид. Чӣ ба онро ягон суд намекуна, ягон чорашона намебина, ки мисол баъди во меомагиам хеле накунам? Масалан, чӣ ба хеле мекунам? Бигем, ки барои чӣ? Барои он ки ҷазоша мегиранд. Чӣ ҷазо мегиранд, масалан? Хай, ба ҳамун конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, мисол, мебаранд, судиш мекунанд, айкор. Ҷиноятоша мебинанд, мисол, ҷиноятоша мебинанд, муқоиса мекунанд, чизе ки ғайриқонунӣ ҳаст, чизе ки дорад, ғайриқонунӣ ай, ура чӣ мекунанд, конфисковать мекунанд. Не, ина мисол, раиси гузаштаи ноҳияи Муъминобод, мисол, хабаро да биромад, ки заминора мефурӯхтай ба ҳар касам, мефурӯхтай, дурӯғаки дурӯғаки мефурӯхтай. Чӣ умуман ки қаллобӣ мекая, мисол, сумои одаморо мегирифтаям хеле. Баъди ҳамун хабар тоқа, мисол, ай кор хориҷш канд, то есть пенсияшро иканд, дигар ура судш наканд, ягон корш наканд. Чӣ ба судш наканд? Мисол, як қаллоб ба ҷазош чия? Барои ҷазои хеле судиш кунанд, мисол, тирмаш кунанд, барои и мисол, бояд ҳамаи ҷиноятҳошо ошкор бояд кунанд. Агар ҷиноятҳо ошкорш кардан ку, мисол, дуздида. Намеравад-ку. Ина иззат ҳамун 20 000 рубли касера гирифтаям, бурдаям, судш кестам. 20 000, ки 20 000 рубл намедонам чанд сомон мешавад. А ӯ мардак миллион гирифта, га чӣ ба ӯро судш намекунанд, пенсияш мебуроранд? Уро аввал бояд доказать бикунанд, ки ӯ Охи, ина иззат ҳамона доказать накарда бурдан, судш кан ку. Мисол, се чор кас мебуранд, мега, ин ҳамин суми маро гирифта, доказать нака. А ӯрам ҳам хеле шид, мисол, ӯрам, мисол, чӣ кардан, дидан, кору борша фреб кааги бидай, доказать шамея, ки ҳамун доказать кан, ки хабаро да биромад. Доказать нака, хабаро намебирояд. Хабаро да биромад, ки ҳамиам хеле ка фреб, раиси наомагӣ дидак, кор борша фреб ка бидай, гуфта, ки на хел фреб кагия, дидаян короша, хабаро да биромад, доказать тай худаш. Охи, мисол, чӣ ба ягон Ҳамун информатсияра ту худат айгиҷо шиниди, айгиҷо фаҳмидӣ? Ай Радиои Озодӣ, ай Радиои Озодӣ. Радиои Озодӣ, радио. Ака бигем ки бисёр чиз аз паша фил сохта мешавад, да? Нигоҳ медонӣ, ҳамун байни одамо бисёр чиз аз паша мисол фил сохта мешавад. Не, байни ҳамун мақсада мисол иҷро ҳамун. Бародаро, мо мавзӯи мо имрӯз дар минтақаотон чӣ буд, чӣ источники доход дошт мардум, ки то ҳамин рӯз Амиёра амиё дамои пука чиз нака, ҳамҷа надрур бахду ё намефаҳман, ҳаму ка мегӯиш. Тамом, тамом, дигар намедурем. Бибинед, чӣ буд дар Тоҷикистон, ки имрӯз ҳамун мардум аз ҳамун чиз зиндагиша меёфтанд, имрӯз ҳамун нест, мардум наметавонанд зиндагӣ ёфта, мераванд Россия. Чӣ буд? Давом бутум ҳамин мавзӯда. Бифармо, бародар. Хуб, чӣ буд, ки мардум бироман рафтанд? Короче, нами ин ҳами ракето зиёд шидан, фаҳмиди? Ҳами авлоди Раҳмонов, хеш табори Раҳмонов зиёд шидан, тараканворӣ ё уже ракетан. Як кора кани мешавад, миян долият мебанданд, миян мисол чӣ мекунанд, ки хай, короче, ман рай қашабте қашаи налогиш меян, қашаи умумиян ҳами гишнаи бисёр ҷамъ мешаванд дар тори сарат, вақтаи чӣ намемона, ки бикунӣ. Баъд мебурӯи, мерай, баъд мегӯи, хай, бибурам, дар ягон ҷои дига бикунам. Сабаби ҳама ин ҳами ай кор мондан ин ҳами. Агар не, мо мисол ина чӣ буд, заводи нав, агар хато накунам, баъди Иттиҳоди Шӯравӣ дар ҳамун Хуҷанд буд, дар ҳамун минтақао чи самолёт сохтеса будан, то Иттиҳоди Шӯравӣ пош хӯрдан, заводи самолёт сохтеса будан. Хай, бо чанд фабрикаву мисол фермо будан, мисол баъзеш нимсохт буд, баъзеш тайёр буд. Ҳамаи амура ин ҳами мардум бурдан, металлом да додан. Ҳами вақти ҷанг да бо ҳами корубори Раҳмоновай, баъди ҷанг мондагиша мардум гуфтан, дар кор медорем, бо ҳам ракетикану чизкан оманд, ғам додан одамора, мардум партф бир рафт. Дигар бекори чи, як кас як кор кани мешавад, дара миян, сумуш мебанданду, ғамаш метанду, сумша мегиранд. Инам хелеам ё хушуна қил надоранд, намемонанд як кас кор кунанд. Ҳозир ҳамин гапа гуфтан, як чи дар ёдам зад. Дина ба Хуҷанд суҳбат доштам, як шинос хатӣ каме суҳбат кардам, гуфт, ки ҳамсояш магазин доштааст, ҳамсояш магазин доштааст, ну, то есть шиносаш магазин дошт, як лампочкаи калон овардааст, дар ҳамун пеши магазин задааст, дар ҳамун болош аст ку, рӯшан шавад пеш гуфта. Лампочкаи каммасраф задагӣ будааст, каммасрафа гирифта, лампочкаи калон задааст, ки то ки ҳами рӯшани хушрӯ кунад. 500 сомон ҷарима кардиян, ки та қонуна вайрон кардӣ, бояд иҷа каммасраф меистод, лампочкаи калон задӣ. Мисол, инам хеле. Ман имрӯз дар бораи ҳами чи тамошо кардам, Либия, ҳамун Каддафи 40 солам хел ранги Раҳмонов диктатор буда. Оли баъзеош Каддафира мисол таъриф мекунанд, зураи тарю тари, ягон зур пур неста. Мисол Каддафи олон ки ай Раҳмонов Либияра, ай Раҳмонов да зур кабуд, бойтарин буд дар вақти Каддафи, не ки и сари ҳам мардуми Либияра хӯрд, бечоро то ҳозира чӣ наёфтесанд, мисол соз нашидеста ҳам давлатшон. Барои чӣ? Барое ки 40 сол нам Каддафи диктатори ҳаром нагузошт, ки мисол ай худаш одами донотар, як одами созтар, нами ранги Раҳмонов ҳозир мекунад ку, мебара мардумам маҳкам мекунад. Як кас ҳамун вақти Каддафи на ҳамун мардум, агар ягон кас дига хел фикр мекард, мебурд, маҳкамаш мекард. Инами намон, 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 ҳозир мардум ҳам дига нестаам, хеле одамое ки бибуроянд, мисол чӣ кунанд, ҳозира соз нашидестай. Инами Раҳмоновам зарараш инами, баъди рафтанашам шояд ки ягон зарараш бирасамода. Инами Сталин ҳаминам тари буд ку, инами ай пишти Сталин ҳози мо ҳам тарием, инами Раҳмонов ори одамо меянд, инамиам хеле мешавад. Ягон кас хеле нага, ки Иттиҳоди Шӯравӣ зур буди, суси буд, моро Иттиҳоди Шӯравӣ ҳам хеле ба ҳамин дараҷара расон. Инам хеле. Ташаккур, бародари азиз, ки бо мо будем. Миннатдорем. Шумо метавонед, ки на бародари, ки як дақиқа, як дақиқа ман шуморам поёнда мемонам, баъд ози дохил мекунам. Бибинем, бародарои азиз, шумо аслан имрӯза мавзӯи моро дарк накарда истодед. Имрӯза мавзӯи мо чӣ буд дар Тоҷикистон, ки мардуми Тоҷикистон берун аз Тоҷикистон нарафта, дар дохили зиндагиша пайдо мекард? Оддитарин гирем, агар мисол гирем, колхозҳо, совхозҳо ва колхозҳо буданд. Колхозҳо, бибинем, ки пахта мекориданд. Мисол, колхози Коммунизм, колхози Мирали Маҳмадалӣ, восерак ма ҷое ки медонам гуфта истодам. Ана ино пахта мекориданд, замин доштанд, пахта мекориданд ва дигар дигар зироат, картошка, пиёз, савзӣ барои аҳолӣ мекориданд ва мардум дар пахтазор кор мекард. Хлопон куд буда, хлопон куд мардакҳо кор мекарданд, занакҳо кор мекарданд, мактабода кор мекарданд. Ҳамаи ҳамун даромади ҳамун минтақара, пахташа, пиёзша, дигар дигар чизора, яъне ки ҳамун ҳукумат ҳамунҷа будаги, колхоз, совхоз, ӯ бигем ки дар давлат месупориданд, аз давлат пул мегирифтанд, ба мардум пул медоданд, то ки мардум, яъне ки ҳам болотар даст пул, то ки мардум нарафта ҳамунҷа зиндагиша бибинад, зиндагиша. Имрӯз ана ҳамун заминҳо хусусӣ гардонда шид. Намедонам ба ким, кадом Қидай Раҳмонов да тааллуқ ёфт заминҳо. Дигар уҷа пахтакоридан манъ шид, наметавонанд мардум кор кунанд, ҷои кор нест. Заброра тоза накарданд, скважора тоза накарданд, овай дайро доданд, ҷазир карданд, замина ҷазир карданд, партофтанд. Дигар мардум ҳосил гирифта натонистанд аз уҷа, мардум ҳосил гирифта натонист, маҷбур шид тарк куна уҷара, бирава. Мо чандтаҳо қишлоқҳо дорем, аммо ӯ тарафи ов, бигем ки агар райони Темурмалики ҳозира, пештара Советский, ки модари ма аз ҳамуҷа аст, ӯ тарафи ов фермаҳо буд, мардумо буд, зиндагӣ мекарданд. Як сита биста қишлоқ буд, биста сита қишлоқ буд, ки мисол аҳолиш аз 30 одам, 40 аҳолӣ, 20 аҳолӣ, 15 аҳолӣ, яъне ки ҳар ҷо ҳар ҷо қишлоқҳо ташкил шидаги бади чизо. Ҳамаи ӯ ба чорводорӣ, совхоз буд, ӯ тарафҳо совхоз ба чорводорӣ сари кор доштанд. Дар Тоҷикистон масъалаи фермаҳо буд, як ферма мо ҳам доштем дар онҷа, фермаҳо буд, яъне ки шир, маска, қатиқ, қаймоқ, сметан, кефир, молочный продукта дар Тоҷикистон проблема набуд. Малакавозо меомаданд, мо хурд будем, ёд дорем, мо худмонам ферма доштем. Малакавозо меомаданд, аз чандта ҳамун фермаҳо як рӯздаку чандта малакавоз меомад, аз ҳамун фермаҳо широра ҷамъ карда гирифта мебурд район. Сирзавод буд, чанд одами дига дар сирзавод кор мекард, чанд одами дига дар дигар ҷо кор мекард, чандта шафиёро кор мекарданд. Яъне аз лиҳози гӯшт, аз лиҳози бигем пӯст, пашм ва ғайра чизҳо, молочный продукта проблема мардуми тоҷик надошт, барое ки ҳамо аҳолиое ки зиндагӣ мекарданд, ҳамо аҳолио обеспечивать мекарданд ҳамин чизҳоро. Чаро аҳолио гум шид аз он минтақа? Барое ки чарогоҳҳо тааллуқ ёфт ба авлод ё ки реши птики Раҳмонов да. Дигар и инсон натонист чарогоҳ кунад, дар сари гӯсфандош налог бастанд, аз чарогоҳош налог бастанд. Охи бечора деҳқон чӣ кор кунад? Маҷбур шид партоя биравад, аз он ҷумла авлодои мо ҳам маҷбур шид партоя бираванд. Дига уҷара нест, шароит мурд. Ӯ территорияда замино буданд, зағир, кунҷит, ҷав, ҷигори, чиз, гандуму дигар чизо мекориданд, хирока мегирифтанд, ба молошон медоданд. Имрӯз ҳамун замино тааллуқ ёфт ба реши птики Раҳмонов. Дигар ӯ деҳқон, ӯ чорводор барои чорвоша мехоҳад як мол, як зироат куна, захира куна, нест замин. Барои ӯ замина кардан фалон пул бояд ба реши птики Раҳмонов абитӣ. Маҷбур шидан чорводор. Яъне источники доход, даромади ҳамун аҳолиё, на танҳо даромадаш, балки дигарора зиндагиша таъмин мекардаги инсонҳо рафтан, тарк кардан уҷара. Ҳозир бирен Зиёда аз 30-та қишлоқи пустой мебинем, ки аз байн рафтагӣ аст. Мёртвый зона мегӯянд ку. Барои чӣ? Барое ки анаму ҷои зиндагӣ да ҳақ дорӣ 1 километри тараф, 1 километри тараф, дигар та ҳақ надорӣ. Ҳамуно аз дайро ов мебурданд хичон барои хӯрданшон, яъне ов надоштанд, мушкилии танқиси ов доштанд, лекин ба наму нигоҳ накарда ку то инами вақт бигем чӣ кор мекарданд, таъмин мекарданд. Гӯшт проблема набуд дар Тоҷикистон, гов, мол хариду фурӯш дар бозор проблема набуд. Мерафтӣ дар кӯҳ, як зил гӯсфанда бор мекардӣ, меовардӣ, мекиштӣ, ҳамаша бигем арзон мегирифтӣ, арзон буд. Имрӯз килои гӯшт, килои гӯшти мирғ дар 33-35 сомон хестан бад мирғ. Чаро имрӯз Раҳмонов намегирад инсоное ки мехоҳад мирғпарварӣ кунад? Чаро шанс наметад? Чаро мирғпарвароро шикаст, сир кард аз Тоҷикистон? Налог баст, ана қадар пул бите, милисаш меояд пул бите, налогш меояд пул бите, участковиш пул бите, пожарниш пул бите, иш пул бите. Э инсон мехӯран, ҳамун инсоне ки як тиҷорат бикунад, мега мехӯранаш. Ё ҳами канаи хунхир вори мечаспанд дар ҳамун як одам, ки ту бояд фалон фалон чизоро бигирӣ, биёрӣ, баъди тиҷората шурӯъ кунӣ. Яъне ҳамин хел ҷиқидан, ки дигар ҳамун минтақаҳо мардум источник доходша гум карданд, яъне даромада гум карданд. Ӯ метонистагӣ коршон ҳамин буд, якташ чорвопарвар буд, ҳамро метона, дигар кор наметона. Имрӯз ҳам бечора омадааст дар Россия ё ки дар Душанбе дар мардикорбозор истодагӣ аст. Хешои ма дар мардикорбозор истодагӣ аст, як ду сеташ, ки 1000-та, 1500-та гӯсфанд доштанд, 500-та, 400-та гову, хар, асп, гови, моли калон доштанд, гӯшт, шир, пӯст, ҳамаи ҳамин бигем ки дода мешид. Тухм ҳеҷ ка намехӯрд тухма, ман ёд надорам ки тухм фурӯхта шавад дар минтақа. Ҳамин баракӣ, ҳамин кӯҳ пушта даку мирғо ҳамунҷо тухм мекарданд. Тухм мошин меомад, тухморо мегирифт, мебурд, яшикоро меовард, яшикода тухм мезадан, мебурд. Мошин меомад, гудакода хурӯзақанд медод. Ман ёд дорам ин чизора, ман хурдак будам. Хурӯзақанд медод, ки тухморо чинда биёен. Гудако сатил гирифта рафта ай кӯҳо тухморо ай бари кӯҳо чинда сатилода меовардан ё яшикда зада мошинда мебурдан, район мебурдан, заводи торт, заводи ширинӣ ва заводи булючка ва дигар ҷода мебурдан, истифода мебурдан. Хурӯзақанд гулакҳоро медоданд, ки чинда биёен тухма фурӯхтанусу беста. Баъдам дута сатила мегирифтем, як сатила мерафтем, ҳамун сатиларо пур карда дар таи кӯҳ мошин меистод, мо ай кӯҳ тухм чинда меовардем. Ҳам қадар мирғе буд, ки ҳисобаш гум буд. Ҳеҷ ка намегуфт ин мирғ ай ки, ай айтай, ай май, итари чизо набуд ӯ минтақа. Ҳамаи онаму заминое ки ҳайвоно бичаранд, бояд ҳайвон бичара, имрӯз нолаи даҳани ҳайвонора ин авлоди Раҳмонов гирифтагӣ аст, на ин ки ай инсона. Нолаи даҳани ҳайвона, ҳайвон ҳамҷо бояд алаф бихӯра, ӯро авлоди Раҳмонов гирифтааст, иҷозати ҳайвон алафхӯрӣ наметавад. Имрӯз инсон аз уҷа страдать накарда истодааст, як бигем ки ой, як инсон страдать дорад. Имрӯз ҳайвон страдать дорад дасти оилаи Раҳмонов. Имрӯз ҳайвон бечора нолаи даҳанша наметавонад. Агар ҳами ҳайвон дам агар иҷозати Россия рафта аз Россия алаф хӯрдан мешид, агар ҳами ҳайвонро паспорт мекардан ку самолёт ҳам нархи билет ҳам мегирифтан, мерафтан дар Россия алаф мехӯрдан, баъд меомадан иҷа. Неми ҳайвоно, неми хар, гов, бис, ҳами Раҳмонов паспорт мехарид, билет мехарид, самолёт шуда ку рафта дар чарогоҳи дигар давлатҳо мечаридан, шикамошонро сер мекардан, меомаданд. Нест иҷозат чарогоҳда, нест. Ҳайвон нигоҳ мекунад ку хар гӯшош сих ка нигоҳ дора, дилиш намешавад рава алафша бихӯра, бихӯра капаш сӯхтагӣ ай дасти авлоди Раҳмонов. Нигоҳ мекунад, нигоҳ мекунад, я сарша меҷумона, бо гӯшоша хам мекунад, меравад. Мумкин нест. Сетка задагиай, чиқрӣ кандагиай, усу гузашти агар Мебаранд, шахсит мекунанд ё мезананд, ё ки ҳамта гум мешава, меравад. Гирго имрӯз ай Тоҷикистон тарк карданд. Дигар иҷа бирава, кие замини Раҳмонов нара, иҷа бирава, кие замини Ҳасан нара, иҷа бирава, иҷа кие, на иҷа харай, на говай, на бизай, на чие ки гирги бечора бихӯра. Имрӯз гирго ку гишна мондан, тарк кардан, биромадан, рафтан. Нелегально Афғонистон гузаштан, бирафтан, ё ки Ӯзбекистон гузаштан, ё Қирғизистон гузаштан, рафтан. Нелегально гузаштан, рафтан, тарк кардан, ай шаҳрвандии Тоҷикистон отказ кардан гирго. Ҳайвоно имрӯз страда доранд дар Тоҷикистон. Инсон усубеста ҳайвон. Ҳайвон алаф намеёбад дар Тоҷикистон бихӯра. Чӣ ки авлоди Раҳмонова иҷа нарен алафша наметад, иҷозат нест. Мефаҳмед шуморо мо куҷо омадем, расидем? Мо оли бигем ки инсон, инсон бигем, оли инсонам як чизи хуб аст ки мегем хай инсон. Оли бо мо хуб аст ки паспорт карда, билет гирифта, Россия рафта кор карда метонем. Офарини ҳайвоно бечора ҳеҷ ҷо рафта наметонанд. Дар Тоҷикистон таваллуд шидаги ҳайвон аку ҳаётиш сӯхтагӣ. Бирен ҳайвонора харобиша бибинед, дар адирда мегаштаги ҳайвонора. Иҷозат нест усубравам. Як майда, як ҷой наметонам, як 5-10 гектар замин нами иҷозат ай намуҷа. Ай сар топ бегаран, намуҷа мегардан, мегардан, мегардан. Як хел алафаку бу мекашанд, бу мекашанд, я мелесану намехӯранд, дилиш намешавад. Мегам он калонтар шава, пага меом мехӯрам. Нест. Нест, дига чӣ кор мекунӣ? Замини авлоди Раҳмонове ки гирифтагӣ аст, намедонам хисрбачаш аст, домодош аст, намедонам қадош аст, гирифтагӣ аст, ҳамун замин қатӣ бояд гово бигзаранд, ҳамун боло қатӣ дайрода бираванд, об бихӯранд. Иҷозат нест. Алафоша мехӯра гово то гузаштана. Нест иҷозат. Ҳо биги намедонам 15 километр поён қатӣ биги, баъд бар дайрода об бите. 15 километр, 20 километр поён бар ки ин замини Раҳмонов, қидаи Раҳмоновда тааллуқ надошта бошад. Баъд аюҷа бар гов та об бите. Ки намета бигзари, агар ҳамун 2 километр мерай, гов мераванд 2 километр, 3 километр об мехӯранд, бо ҳамта чарида чарида меояд. Имрӯз 20 километр меравад. Ай ки ай дасти кира, ай дасти авлоди Раҳмонова. Иҷозат нест ута рафтан говода. Имрӯз мардум инсоне имрӯз гов страдат кардеста ай дасти авлоди Раҳмонова. Гов, мефаҳме? Хар страдат кардеста. Хар азоб дай. Гов усбеста. Харе ки 3 километр раҳ тай мекард, мерафт об мехӯрду об меовардан мардум ба ҳамта. Имрӯз авлоди Раҳмонов маҳкам кардаги аст, 20 километр мерава хар. Просто ин чиза дарк кунед шумо. Воқеан ин чиза бояд дарк кунед. Чикри чикрияй мерай. Барои чикри чиндан бояд барои авлоди Раҳмонов литсензия бигирӣ, пул битӣ, баъд барои чикри бичинӣ. Набоша чикрира нахӯр. Мефаҳме намира? И чӣ зиндагӣ шид? Писта писта на ура очай Раҳмонов шинондагӣ, на отай Раҳмонов шинондагӣ ура, на як каси дига шинондагӣ. Писта инам як гиндишко гирифтагӣ, партофтагӣ тарафу тараф ҳам парандо. Имрӯз пистара биромада чиндан дата ҳақ надорӣ, барои ки барои авлоди Раҳмонов шидааст. Пистаи адир. Гиндиш гиндиш ки пистара хӯрдан да дух намекунад, авлоди Раҳмонов шидааст. Рафтан парандо. Паранда биданаш ё ки даранда чаранда биданаш и заминда фоида дорад. Ҳар чизе ки истеъмол мекунанд, отходаш дар замин аст. Замин аз ӯ қувват мегирад, алаф ё ки дигар чизо хуб мешавад. Набудани ин чизо ё ҳама минуси замини Тоҷикистон шудааст ки қоқ шида рафта истода замину. Рӯз то рӯз алаф ҳам набаромадааст. То ин касофатҳо айҷа нараванд, дар Тоҷикистон алаф ҳам намебурояд. Узри зиёд зиёди баъд гуфтам ҳамротон. Хоб боз инсонҳое ки гуфтанӣ бошанд дар ин масъалаҳо, ана иншолло ки мешнавем. Салом алейкум, Абубакр. Хоб, и Абубакр ана рафт. Ана Муҳоҷир, салом алейкум. Муҳоҷир. Хоби садо намебурора. Ана Салим, салом алейкум. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум салом, сиҳат саломат бошед. Оиди мавзӯи шумо ман ҳамера гуфтанӣ ҳастам. Ман аз ноҳияи Фархор ҳастам. Давраи Иттиҳоди Шӯравӣ яке аз ноҳияҳои пахтакор буд. Дар ҳамун ноҳия ҳар соле 45 000 тонна пахта месупоридам. Ҳозира статистикаи ҳозираам, маълумотҳои оморӣ мисол мегирем, ки ба боварирам неста, омадааст ба 7000 тонна. Ин оё дуруст аст ё нодуруст, иша хаяку хучон надонам, мо намедонем. Ин кадом ҳисоб? Ну, баъзе чизо албатта аз заминҳо дигар маҳсулотҳо шудагия. Асосан заминҳои обӣ лалмӣ шудагианд. Якм, заминҳои обӣ, ҳамаи ҳамун системаҳое ки обёрикунанда буданд, ҳамаш аз байн рафтанд. Ҳазорҳо ҳазорҳо гектар замин аз байн рафтанд, дар ҳоле ки аҳолии ноҳия зиёда аз ду баробар зиёд шудагия. Ина ин таъсираш, якм таъсираш. Дуюм таъсираш, хоҷагиҳо, колхозҳо, совхозҳое ки буданд, ҳама аз байн рафта, аз байн рафтагия. Хайр, дар ҷои онҳо хоҷагиҳои иҷоравӣ, ҳамин хай. Хулоса ки ҳамин система полный аз байн рафт. Дар он ҷо фермо буданд, дар он ҷо гаражҳо буданд, иҷа корхонаҳое буданд. Баъзе корхонаҳое ки дар дохили район буданд, ҳамаш аз байн рафта. Ана аз ҳамин ҳисоб мардум оҳиста оҳиста бекор монду, ба муҳоҷират овард. Яъне ки иқтисодиёти ноҳияра агар бигирем, дар як сол 45 000 тонна только пахта истеҳсол мекард. Ҳозир акун маълумотҳои омории ҳукумата боварам кардан намешавад, ҳамин чиз ба 7000 тонна оварда шудааст, ки яъне ки сатҳи зиндагии мардум то чӣ андоза паст шуданаш и гувоҳӣ медиҳад. Яъне ки мардум даромадаш аз ҳамин ҳисоби, бигӯем ки, меҳнати пахта буд, ҳамин хел буд? Бале. Хел аст. Бале. Имрӯз ҳамон ки аз байн рафт, мардум дигар, бигӯем ки, ҳамон даромади худша, яъне инсонҳои, бигӯем, оддиҳо аз даст доданд. Бале, мисол мегирем ки мардум асосан шуғли асосшон пахтакор буд. Ин як сабабаш. Баъзе заминҳо дигар маҳсулотҳо шуда бошарам, ҳисобу китобам кунем, лекин асосан заминҳо заминҳои обӣ буданд. Заминҳо ҳозир, бисёри заминҳо лалмӣ шуданд. Ҳамин заминҳои обӣ ки ҳастанд, мода бисёри заминҳо аз ҳисоби насосҳо ҳастанд. Ҳамин насосҳо фарсуда шудагӣ ҳастанд. Деҳқони бечора маҳсулот мекунад, яна сезони обда, мисол мегирем ки, бояд деҳқон об гирад. Агар як ҳафта биёд, бояд 15 рӯз дигар об, насос фарсуда мешавад, насоса ремонт кардан дар кора. Мардум мегӯяд, об нест, мега, сум ҷамъ кунем, сум ҷамъ кунед. То аз мардум сум ҷамъ мекунанд, то мебаранд, ремонт мекунанд, ё ки мера, мегӯ, қисми қисмҳои равғанҳои молиданӣ биёр. Инсон ҷое ҳаста ки сезони оба барои як ду насос сарф додан накор. Деҳқон меравад, мега, ду насоса кунем ки об нарасида, мега, равғанҳои молиданӣ биёр, ки маҷбур мешавад деҳқони бечора нони дани кӯдакша бикана, бара ба об бита ё ки равғани молиданӣ бихара, ба онҳо бита. Хай, ҳамин хел беҳад душвора барои заминҳоро обгирӣ. Ҳар сол, мисоли, об намерасад, деҳқонҳо байни худшон ҷанг, ҷанҷол. Порсол иш оби як тегаша дидааст, чӣ кор кард? Омадааст соҳиби замин, ба бел зада тои сараш, мисол мегирем. Ҳамин хел норозигиҳо, мисол мегирем, ба амал меояд. Хайр, вазъият ниҳоят мураккаб. Деҳқонӣ карданам, деҳқонирам кунӣ, дарди сарат мешавад, маҳсулотат месӯзад. Мисол мегирем, маҳсулотат месӯзад. Баъд мегӯянд ки аз куҷо ана қисмҳои, мисол мегирем ки, рав, солярка, дору, доруҳо ниҳоят қиматанд. Баъд боз як бадбахтии кор аз ҳамин иборат аст, ки ҳамин масъалаи зархимикатҳое ки аз Хитой меянд. Зархимикалҳое ки аз Хитой меянд, барои ҳамин касал мезанӣ, касал гум мешавад, лекин боз як касали дига пайдо мешавад, ки сарфан ин намедонӣ, ки ин чӣ касал аст. Яъне дар дохили зархимикалҳое ки меоянд аз хориҷи кишвар, боз дар дохили ҳамун як касали дига ҳаста, ки ба растанӣ таъсири худша мерасонад. Бародар, дар соҳаи замин ман бениҳоят, бигем ки, таҷрибаи хуб дорам, барое ки ман навасаи, бигем ки, яке аз раисони СССР ҳастам, ки бобои мо чӣ хел ба замин кор мекарданд. Иҷа бисёр хатогиҳои мо зиёд ҳастанд. Заминҳоро мо воқеан аз даст додагӣ ҳастем. Бояд ин заминҳоро барои барқарор кардан, яъне як муддат вақт дар кор аст, ки мо бояд ин заминҳоро чӣ кор кунем, ба ҳолати, бигем ки, ҳосилтиӣ ё ин ки корам баргардонем. Албатта, ин программа ҳаст, дар ин бора ман гап задагӣ ҳастам ва шумо як бор дига агар пайдо кунед, гӯш чӣ кунед, иншоалло ки умедворам, як чӣ мефаҳмед. Замин дору додани, бигем ки, кори хато аст. Пештар дору намедоданд, кам таракак селитра, бигем, ё мочевина медоданд барои ба мо қоматша зудтар баланд кардан, дигар дору намедоданд. Бибинед, нози шумо иҷа гап заден, як чиз дар ёдум зад. Вақти насос вайрон мешава, мардум мерава ва мегӯянд, ки ана пул биёрена, пул ҷамъ кунем, насоса соз кунем, намедонам. Як рӯз ман ҳами фолбин, ҳамин чизҳоро, бигем, он қадар дӯст намедорам, баъд боварам намекунам ҳамин чизҳоро. Ва ҳар вақт ҳаму, бигем ки, мерам ҳамуҷа, ягон вақт, бигем, мебаранд, ягон шинос файрод мекунад, биё бирем, биё бирем, ё ин ки намедонам, ягон хеш табор қатӣ мерам. Баъд для интерес, барои прикол кардан ман медурам пешаш, ку ҳами чӣ кор мекунад, баъд медурам. Як рӯз як ташдаҳамта рафтем қати як шинос. Гуфт, ки хай, бидро, як бор бибин, фита хай кор кун. Хай, дуромадам, гуфт, ки хай, бахтат бастагиай. Ана гуфтам, ки ҳо, ҳам хела. Гуфтам, оила нест. Гуфт, бахтат бастагӣ аст. Гуфтам, чӣ кор кардан дар кор? Гуфт, ман мекушам бахта, гуфт, проблема нест. Гуфтам, бисёр кори хуб, чӣ кор кардан дар кор? Хай, гап зад, гуфт, ки ним кило қанд биёр, ана як литр рӯған биёр, ана, короче, якта гӯсфанд биги биёр, ана, короче, ғалтак меган, хеле банди мошина аст ку, банди шокдузӣ. Гуфт, ки, короче, сиёву сирху сафеду кабуту, ай ҳамаи рангаш, гуфт, яктаи биги биёр, як пачка сӯзан биги биёр. Хай, ҳами фармон, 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 як ала фармон навис дод ҳамаша, ки ҳамиёра мегирӣ, миёӣ. Ба ман гирифтам, хондум, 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 нигоҳ кардам, гуфтам, ки бахткишо, гуфтам, мебахшӣ, агар ман иқа продукта дар хонаам бошам ку, бе проблема зан мегирам. Гуфтам, ман ҳамин зан нагирифтагим, сабабш ки продуктора надорам хонада. Яки я приколиш кардам да. Воқеан ҳамун рӯзғор шамада заказ кардеста да: шакар биёр, рӯған биёр, гӯсфанд биёр. Гӯсфанди, мега, майдаак боша мешава. Хай, мега, ягон индюк боша мешава. Мирғ мегу, мега, не, не, мирғ, мирғ, мега, ҳам индюк бошада, калонтар боша, ки як 20 кило, 15 кило гӯш куна, мега. Мегум, биз мешава? Мега, бизам мешава. Хай, биз биги биё, шакар, орд биги биё, гуфтеста, 10 кило орд биё. Ики баъд мефаҳмам, ки уҷа як хеш таборш дузанда будааст, ӯ дам ришта пишта дар кор шава, ҳаминҷа меварда. Ин ҳами дурӯға, бовар кунед. Ман гуфтам, агар итари продукта, итари маҳсулот дар хонаам медоштам, дарам қиматӣ, ман зан мегирифтам. Ман яке нагирифтагӣ зан сабабш ҳами аст, ки ман продуктора надорам дар хона, худам ба пиёзи картошка зиндагӣ дорам. Ҳам хеле шӯхиш кардам. Барои ҳамо ино ҳозир, бигем ки, мардума воқеан ҳам ҳами хел ино фолбин шидагӣ ҳастанду мардум ҷабр дида. Вақте ки пешаш меравӣ, медрой, ҳамун продуктаи хонаша менависа метад, мега, ки ҳамиёра биги биёр. Ака, бибинем, ки дар рӯз ранги мо бори посухта 100 та рава дар рӯза, ё ки 10 та рава, ё ки панҷта рава: 5 кило шакар, 5 литр рӯған, бигем, ду сета марғ. Даромад дорад, хонаш да шиштагӣ. Иноам ҳамин хел даромад мекунанд. Барномаи замин, бародари азиз, замин бояд конкретно поруқатӣ, шарбатқатӣ кор карда шавад, селитраи чиз дода нашава, ай дайро, ай ҷо ов дода нашава, скважи сари худаш боша. Агар ҳар ҷое ки ов доданӣ ҳастӣ, бояд обанбор боша, ов аввал уҷа бикашем, беста як рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз беста, хилор бизанӣ, баъд ова заминда битӣ. Барои он ки поён ова ҳар як дору як чанд рӯз миқдор, бигем, чанд 2 рӯз, 3 рӯз ё ки 1,5 рӯз як дозаи худша дар ҳамон ов мемонад, агар фора ё ки нафора. Вақти болоҳо ова метан, ӯ поёново омада дайрода пӯшида ҳамта поёново мея. Худат ки ӯ ова доди, бародари азизм, ку ӯ ҳар намуди дору дозаш дар ов ҳаст, любой намуд доза ов дорад. Яъне ки ӯ ова ту доди, агар гарчанд овам соф бошад, тоза боша, оина ворӣ ки не, ки зироатта касал мекунад. Агар ту ов аввал як амбор дошта бошӣ, ов амбор, яъне ки ҷамъ кунӣ, хлор бизанӣ, дозаи дорура бишканӣ, бикшиш, баъд битиши, агар ягон проблема намешавад. Баъд аз ӯ заминора, вақте ки замин кора мешава, озира бибинед, мо гандума мекорем, гандумша мегирем, каша мегирем, хоркашак бурда заминда мондагиёша хир карда, бехта бехта тоза карда, каоша меорем, ки то ки гова монда битем. Бояд замин 30% маҳсулот, намо чизе ки мемонад ку, каҳ, дигар чизо, бояд дар дохили замин ҷуфт карда шавад, ҳар сол пору дода шавад дар замин. Дар Тоҷикистон гов нест, порура якҷо меёри дига? Боз дар кунои гово халтача бастагиам, ки дар чарого наринам, ридагиш дар халтача бирина, баъд хона биёрем, хонада тапа кунем. Боз гово ҳамҷо фаҳмидагиан, экономӣ чишидагиан, агар ҳам шикамдар шава, давида меояд, хонаш да а мекуна, баъд бо чариданӣ мерава, барое ки соҳибиш да нагрузка навард. Куҷо аввал гово чарогово да будан, бизи, гӯсфанда ҳазорто рӯзи дароз ҳаму тирт мекардан, ҳамара пору мекардан, кӯҳора раҳ мегашти, кӯҳ да замин да под медромад порушда. Бози куҷо даю чизо нест. Дар куни бизи гово халта духтагиан, ки дар кӯҳ як ягон кор накунӣ. Кардиам, дар дарни халта бикӯ, бега биё, ман холиш мекунем, мегирам. Бози найтари зиндагӣ шидагиаи Тоҷикистон. Ай куҷо пору? Шарбатова бояд заминда дода шавад, забр тоза карда шавад, ов битрова ҳама вақт. Агар ки ҳами 2 сол, 3 сол поруш нате, шура мезана замина, шура баландӣ мекунад, заброра тоза накунӣ. Уна вақт замин мешава. Иоз мебуроянд, мегӯянд, айби тухмия, е тухми китайский зура, тухми наи Индонезия хуб буда, овардам, шинондам, соз ши, тухми фалон ҷо хуб будааст. Тухм ягон иҷа тухм айб надорад, замин айб дорад, деҳқон айб дорад. Барои чи? Барое ки деҳқонда шанс дода намешавад, пору нест, деҳқон ам руфта мегирад заминора. Не, бародарам, 30% маҳсулот бояд дар замин бимонад, 70 фоизаш айта аст, биги, бифурӯш, бичар, бигард, 30 фоиза обратно дар замин бизад. Помидор мекунӣ уҷа, бодринг мекунӣ уҷа, чӣ коре мекунӣ, намекунӣ, 30% маҳсулот заминат. Намиҷа агар 100 кило гирифтӣ, 70 килош айта аст, 30 килош ай замин аст. Обратно ку бупусон, амура дар замин парто, бупуса, бирава заминда, замин қувва мегирад. Инами инсон инсон аст. Инами нон бихӯр, фарбеи хушрӯва ки намембирӣ, не ки ай нонда ҳамун доруи чакчаке ки намекишад ку, ай гиштагида намембирӣ, ура дозаш баландтар аст, ай нонда мемонад. Не ки ҳафта мона ку, хароб мешаи, худат хита мехӯрӣ, меравӣ. Барои чи? Мо ҳам ози заминам мисли инсон аст. Мо ҳамо дорура додестем, дорура додестем, маҷбур кардестем, дорура додестем, ки ту мода ҳосил бите, дорура додестем, мурду замин мурд, тамом. Ура бедор кардан дар кор аст, замина, заминда ина хел кор кардан дар кор аст, бародари азизам. Хуб, ташаккури зиёд, ки шумо фикру назартон гуфтем. Бале, воқеан ҳам ана бигем, ки Тоҷикистони моро чӣ кор кардан, ба як авлодхона ташкил додан, дигар инсон, бигем, ки ҳақ надорад. Хуб, бародари азиз, бифармоед. Намедонам, дер даромадам, барномато дар бораи чӣ аст ва як гуфтанӣ дорам. Як чиза ҳамин рӯз шунавидам аз ноҳияи Ҷиргатор. Дина рӯз ами хеле гап хабар шид, солдаторо бурдан, армия бурдан, чо кардан тарафҳои Ҷиргатор, Лахшам ҷо. Вай хона ба хона гаштан, ай хонаҳо нон талбидан, раисои ҷамоатҳову раисои маҳалло, ки Барои солдатон нон. Худмон нона хона да серия копия карда мехӯрем, бо ё омада харида барои солдатҳо. Агар бугӯ ки надорам ё ки наметунам, раиси маҳалла проблема. Намедонам, то ҳатто армияра сер карда наметунам. Е ҳукумати Раҳмон чикор кардания? Гадо проблема мекунад, гадо бо проблема мекунад. Хоб, иҷа ҳами Авангард омадааст. Авангард Данғара, салом алейкум, ягон чи гуфтанӣ ҳастӣ? Авангард Данғара, умедворам ки хуб бошед. Алейкум, ҳама кас хубем. Хоб, худу дай Данғараи? Дар васфи Пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як чанд мисра шеър қироат кунам, агар иҷоза диҳед. Бихонам шеърта? Бихон, бихон, иҷозата бихон, мо иҷозат метиҳем, бихон. Барои ҳурмати мӯи сафедаш, ки ҳар тораш чу як роҳи сафед аст, барои дили оинаваш, ки аз чашму нигоҳи ӯ падид аст. Ту омадӣ Куҷо шидӣ? Овозат гум шид. Ба майдон, эй пешвои миллат, гашти ба рӯзи сахтӣ мушкилкишои миллат. Мағрур ки дилам боз баҳор омадааст, бар тоҷик узбек барор омадааст. Ҳамбастагии ду миллати фарзона аз пешаи пешво ба бор омадааст. Бес, бес, бес. Хуш ба ҳоли бес то хеле оширги кор чавқатиам пешво. И пешво набоша, баҳор намеояд. Мо шукронаи пешвои муаззами миллат мекунем, ки хеле худо моро хеле пешвои пок ҳил додагӣ. Э, шукронаям пешво ки барои солдатотун нон талбидаест, хона ба хона шумо чи изо мекаше, ягон айб, ҳамин шарм ҳаё дар шумо ҳаста? Барои солдат айдруни маҳалло, айдруни қишлоқҳо нон талбидаест. Барои озодӣ меган, радиои озодӣ ҳамаш дурӯғ аст. Радиои озодӣ намеган, хонаи мо рафтанд. Бо мегем нон натием, проблема мекунанд. Нони даҳани фарзандомо мекашем, барои шумо метиҳем. Чӣ хеле радиои озодӣ гуфтааста? Мо худмон гуфтаистем, не ки радиои озодӣ. Радиои хонашон гуфтеста, радиои хонагиашон нон талбидеста. Бояд шумо шукрона кунед, ки чунин пешвои пок Аллоҳ ба мо додагиай. Пешвои муаззами миллат набоша, дар Тоҷикистон хӯрок мешавад. Салому алейкум, ака. Ва алейкум салом. Ака, мумкина ва ҳами пешвои кия миллат мега, чӣ мега, ҳами як бор гап занем? Бифармо, бифармо. Ҳами чӯта сахт Эмомалиро дӯст доштааст, ки қашшеро хунда аваз баш. Е, бовар кун, ту кадме ҳастӣ, бовар кун, ҳамон пешвои миллат дар ҷун музади. Чӣ хеле пешвои миллат гуфти, мардуми ғариб дар иҷа кор кунам, меҳнат кунам, ту бира уҷа пешво ном ба талбе бигарди дар уҷа. Мен барем бихоҳед дар Тоҷикистон кор ва фаъолият зиндагӣ кунед. Бесаводен, сабаби бесаводитон ки ҳами омадан муҳоҷир шудагиен. Бо фақат Мо бесавод бошем, шумо меед дар ба дари хонаҳои мо барои армияи тоҷик, барои солдатҳои Тоҷикистон нон металбее? Бесавод, бесавод шумое. Ягон кас нарафта, ягон нафар нарафта, дурӯғ мегӣ. Бибар доказать ку, видео табро доказать ку. Э, шумо наҷосатон қапан. Шумо дар хонаи мо омадагиан, хонаи мо. Хел ма дурӯғ мегӯм? Хонаи мо бо агар нон шунад, проблемат мекунад. Ту аз сиёсати хиратмандонаи пешвои муаззам норизо ҳастӣ, ризо нестӣ, ту нон наметӣ. Пешвои муаззам миллат барои мо сулҳ овард. Э, бача, он пешвои миллат гуфти гапо ай сард мона гуфти гапо. Чӣ хеле пешвои миллат, ки сатра гирифтеса, риша гирифтеса, мусулмон мегира хча. Оли бин, он пешвои миллата ва қариби ҳам хадме тараф. Як дақиқа. Бародар, бародар, як дақиқа, ина пешвот омад, пешвои миллат инамиҷада омад. Авангард ина тарафдори пешвои миллат мемонам. Авангард ина пешвои миллат дамиҷада. Та нишон де пешвои миллат. Шумо таҳқиқ на ҷаноби олира биромадан дар комментаро Эммануэл нависонда номша. Эммануэл ҳамун қаёмдасти гуфти гапо дар рақс буд, роя ӯ рақс мекуна оли ва қариби гуфти гапо. Оли кадме ки тарафдори пешвои миллат ай, иншоалло худо худованд худаш якта, не ки кадме ки против ислом мезана, худованд да ӯ ахир ҷавобша худаш метиҳад. Кадме ки ва Раҳмонов пушти Раҳмонов мегира, оқибаташ ку рост дузахтай, дузах, дузах. Ира фаромӯш накунед Раҳмоновҳо, ӯ кадме тарафдори Раҳмонов. Шумо ягон қозӣ нестед ки фатво барорем. Мо дузах меравем ё биҳишт? Шумо мо бандаи мусулмонем. Ҳам қаёмдаст ки қунлич кунам бигарданд дар Тоҷикистон, сатра риша гирифтесан. Чӣ хел мо дар ватани худмон зиндагӣ карда наметонем? Моро мегӯянд ки мо дар Бародар Ғариб, бародар Ғариб, бача, бибин, имрӯз мавзӯи мо, яъне ки мавзӯи он аст ки ҳамун минтақаҳо, яъне чиҳо доштанд, мардум аз пушти чӣ луқмаи зиндагии худа фарзандоша меёфтанд, чӣ буд ҳамун чиз зиндагӣ мекарданд ҳамин қасол ва ҳамун чиз аз байн рафт ки ҳамин инсонҳо зиндагӣ карда наметавонанд, имрӯз роҳ ба Россия гирифтанд. Барои ки Раҳмонов воқеан мара фурӯхт дад, ки да ҳама фурӯхт Раҳмонов ҳамара. Чӣ буд? Чира фурӯхт? Бародар, чира? Чӣ буд? Шахсан мо заминдор будем ва дар замин меҳнат мекардем, аз ҳисоби замини худмон мехӯрдем, мепӯшондем, мехӯрдем, мегирифтем, бо мефурӯхтем. Мисол ҳамун рӯи заминмон буд, мисол картошка мекоридем, баъд гандум мекоридем. Ҳамун заминҳоро омадан ҳамта гирифтан, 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 ҳамаша ай дастмон гирифтан. Ҳам монда буд ки хонаҳомон гиранд. Барои ҳамин партофтан муҳоҷир шидем. Аз дастатон ягон чиз наомад. Авангард, бес? Авангард, бес. Бибин, яъне ки биё мо оилаи шуморо дар назар намегирем, бародари азиз. Минтақатонро дар назар мегирем. Халқ ба чӣ рӯзғор мекарданд то ҳамин вақта? Яъне ки чӣ маҷбур шид, чӣ аз байн рафт ки халқ роҳ ба Россия гирифта? Чӣ маҷбур кард? Чӣ аз байн рафт? Ҳамун халқи мо асосан ҳами замину баъд ҳами чорводорӣ буд дар ҷои мо, ҳамия. Ҳами ду чиз қатъи зиндагиро пеш мебурданд барои тарафи кӯҳистон ҳама. Чорво куҷо шид? Чорво куҷо шид? Чорво маҳдудията танг кардан, чарогоҳро маҳкам кардан, чарогоҳро харидан, ба гуфти худшон дақмин кардан, чико кардан. Яке худое накарда агар ҳамун ҷое ки як одам дақмин кардааст, агар ҳамусу бигзара, як говуд бигзара ё ки як гӯсфанда ягон чиз бигзара, худое накарда як рӯз ду рӯз меоянд ҳам таҷаримаед мекунанд ки пули ҳамун молта нисмиша мегиранд. Ай ҳамин суд маҳдудият танг шид, танг шид, баъд нашид, охи дига партофта, ама партофтан, сини Қирғизистон рафтан, иқа мардум хонаҳоро ҳамҷа фурӯхтан, ус гузаштан рафтан. Бо мондагиш тарк кард русна, хай димби Россияро гирифтан. Ам маҳдудията танг кардан, нагузоштан дига, заминҳоро омадан гирифтан, хоҷагӣ деҳқонӣ кардан, хучун гирифтан, ба хучуна гирифтан. Заминҳои моро мисол ай ҳамун ҷо гирифтан, ай ҳамун мардум одамо меоянд ай сини бигем ине Ҳисору шаҳри нав, ине ҷо как буд, то меоянд дар заминҳои мо мегиранд, чӣ мекунанд? Карточка кори хеле мекунанд, да, заминҳои моро гирифтан аз даст. Ташаккури зиёд. Як дақиқа, як дақиқа. Ҳамин Тоҷикистон уз. Хуб, салом алейкум, Тоҷикистон уз. Ва алейкум салом. Умедворам ки хубу сиҳат саломат бошед. Алло. Бале, мешнавем моро? Гап овози ман аст ака? Бале. Тоҷикистон уз, минтақаи шумо, яъне ки аз хона аз як инсон савол намекунем. Минтақаи шумо, район, қишлоқ, деҳа, Колхози шумо, совхози шумо аз чӣ то ҳамин сола мардум луқма, яъне зиндагӣ, бигем ки луқмаи ҳаёти худа пайдо мекарданд, чӣ аз байн рафт, ки мардум дигар луқмаи худшонро пайдо кардан натонистанд ва бигем ки роҳ гирифтан дар дигар давлат мардикорӣ ё ин ки берун аз касби худ кор карданда, бигем ки чӣ карданд? Замино мона гирифтанд, заминора фурӯхтанд. Колхози Россия чӣ хел буд? Ай ҳама пеш будам, ҳама медонад, картошка, сабзӣ, ҳама чӣ пеш мебурмад. Оз ҳамаша мо авлодои ҳавай гирифт, фурӯхт, хонада фурӯхт, хона кардан, фурӯхтанд, ҳама гирифтан, деҳқона чӣ шидан, муҳоҷир шидан. Бачаи Имомалӣ гӯш кардастам, писари Имомалӣ ку авангарда кияй, гӯш кай, ҳамуро авлодои фурӯхтагиам, заминора ҳамаша авлодои хона кардагиам, унҷа он падарта авлодош. Ҳеҷ айда наёмад, натонистем худ. Бачаи Имомалӣ ҳамун заминора хона кардагиам, хона, фаҳмидеси? Бародар, заминои корама. Бародар, Тоҷикистон, гӯш ки, бародар, ман ӯро беён кардам, ози бо дохил мекунем як дақиқа. Бубин, яъне ки оянда ҳамин заминои кораме ки хона кардагӣ ҳастанд ва онҳо ҳамаш аз уҷа хезонда мешаванд. Оянда ӯ аз уҷа хезонда мешавад, на ин ки ранги Эмомалӣ ӯро маҷбур трактора бидозем, бихезонем. Ӯ ҳамаи ӯ хезонда мешавад. Барои ӯ қишлоқҳо, ҷойҳо, яъне ки ҷойҳое ки бигем обод кардан дар кор аст, вуҷуда замин дода мешавад. Эмомалӣ вай наи тарафдорои Эмомалӣ, лесакҳои Эмомалӣ, ҳама ё да формаи стройкара мепӯшонем, бесплатно, фақат шикамчарон кор мекунанд, хона месозанд, хонае ки проект хати беҳтарин замонавӣ хонара мехезонанд. Баъд меоем наи дар замин хона кардагиёра мегӯем: ака, салом алейкум, иҷа корам аст, иҷа бояд халқ нон бихӯра, иҷа савзӣ, картошка кордан дар кор аст. Ту хеста омада иҷа 10 сотиқ шуда хона карда. 10 сотиқ медонӣ чанд қадар картошка метад? Медонӣ ки чанд оила чанд моҳ ура мехӯрад? Так что вардор ҷил ҷайданта, хона дар навҷа аст, марҳамат ка, бихез, дар ҷа зиндагӣ кар. Яъне ки проектҳо ҳаст, ман мефаҳмам. Бобои мо обод кардаги замино, чӣ қадар замино имрӯз таҷои хона фурӯхтанд, барое ки замини лаҳма қимат айда, фалон пул задан, савдо. Медонем, мо чанд қадар замин гум кардагӣ ҳастем, ки ҳамун замин агар картошка бикорем, шояд ҳамун қишлоқи худмон ку ай ин сол то ин сола аз ҳамин картошка, сабзӣ, пиёз танқисӣ накашад. Ҳамун қишлоқи худаш ҳамун қадар замина таҷои хона додагӣ аст, просто таҷои хона додагӣ аст, ки агар ҳамунҷа мо картошка, пиёз, сабзӣ кунем, ҳамун заминда ҳамун қишлоқ худаш азоб намекашад, яъне аз ин чизо ку проблема намешавад. Дар мо ёра ҳамаша дар назар дорем. Бояд қишлоқ хезонда шава, яъне ҳамун минтақаҳо замин додагиҳо дар ҷои пулошон, агар Эмомалӣ коргарои ҳамунҷа гардонда дода тонистан, мардака пулша расход мегардонанд, мета натонистан, хона месозанд, метан ба ура ва аз уҷа ӯ акамуна устака мехезонем. Ин программада ҳаст. Ман биём, ман худам медонам чӣ хел порядка кунам. Бояд қишлоқ мутобиқи аҳолиш больницаша дошта боша, мутобиқи аҳолиш мактабша дошта боша, мутобиқи аҳолиш стадионша дошта боша, мутобиқи аҳолиш замини атрофша дошта боша, ки аҳолӣ дар уҷа кор ва фаъолият кунад, завод боша, дигар чи, дигар чизҳо боша. Аз анамо хонае ки 100 дона хона дар расчёт мегиранд, мактаб, медпункт, стадион, 101-ум хона дар территория дигар намешавад. 100-та, 100-та хона места, 101-ум хона дар уҷа намешавад. Вале ман сари қудрат да биём, ман худ медонам чӣ хел порядкаш кунам. Ҳамин жёстко порядкаш мекунем, ки дигар ҳамун инсон больницада рафта ку солҳо очередь набеста, барое ки аҳолӣ зиёд чидаги. Як медпункта бачаша мактаб бурда монданда ку мактаб да ҷо нест, қабул карда наметонам. Мегам, мо наметонем, мо нами 1200-та талаба қабул мекунем, мо 1200-та кардагием қабул. Ай қишлоқда 4000 кӯдакай, 2500 кӯдакай, куҷо мераванд ё куҷо бояд раванд ё? Баъд мераванд дар, мебахшед, дар оғилхона ва дар дигар ҷо мехонанд. Барои ҳамон бояд қишлоқҳо ҳамаш порядка мешавад. Аз он ҷумла қишлоқҳое ки пештар биданд, аз ҳамон порядка мешавад. Ҳамаш кӯчаҳош, ҳар як кӯча бояд ном дошта бошад, ҳар як хона бояд рақам дошта бошад. Мо дар Тоҷикистон ҳамин қадар қаҳрамоно инсонҳое дорем, ки саҳми худа барои на танҳо ҷанги қаҳрамон мешавад, балки барои обод кардан қаҳрамонӣ кардагӣ аст, балки барои шинондани наму заминҳоро ҷидо кардан, дарахтҳо шинондагӣ ҳастанд, меҳнат кардагӣ ҳастанд, обод кардагӣ наму инсонҳо омада, унамо ҳамашон қаҳрамони наму қишлоқҳо ҳастанд. Унамо бобоҳомона номошона метиҳем. Вале мегӯянд ки э бобора номаш чигиз буд, яташ тавар буд, яташ теша буд, хуб буд, анамутари буд. Номуш анамутари боша, номи кӯча анамутари мешавад. Барое ки уҷара анамо кигиз ё ки табар ё ки теша обод кардагиай, саҳмша гузоштагиай, унаму санглоқако омада обод кардагиай, ё ки унаму кӯр омада обод кардагиай. Номи анаму бобом, номи анаму бобомон бояд дар кӯчаҳо дода шавад, ки то ки бифаҳманд, ки мардум киҳо буданд, навераи киҳо ҳастанд, киҳо иҷаро обод кардагӣ ҳастанд. Ояндаи проектҳо ҳаст, бародари азиз. Оянда да ҳамин сари қудрат биёем, иншолло ки ҳамин кирпич мебировардаги заводаку датаво аввал фаъол мекунем, ки бояд ҳамин 20 сол ҳамин кирпич мебировардаги инсон сари кор мекунад, ку налог наспорад, налог палог наспорад. Ҳама хона бояд кирпич қатӣ шавад. Ҳамин хонаи мардуми тоҷик мо бас будагист ай ҳамин лоя, гуфти ҳам гапову ғишти лоиву кирпичи сирх қатӣ бояд шавад хонаи мардуми тоҷик. Як этаж не, бояд ду этаж хона шавад, хонашон ду этаж шавад. Оле ай дуюм этажтам налог бите, айшам налог бите, не, намешавад. То ду этаж налог намешавад, яъне ки то 6 метр баландӣ намешавад налог. Бояд хонаи тоҷик ду этаж шавад. Бояд як инсон Тоҷикистон будроя ку ҳамин манзара, ҳамин бигада, ҳамин тоҷик тоҷикистонӣ зиндагӣ кардастанда, кайф карда зиндагӣ кардастанд дар ин. На инки дар даруни оғилхона ори лойдевол каги даромадагӣ дар ҷо зиндагӣ дора, ин хонара бибинӣ чӣ хона. Не, ҳамин бояд хонаи тоҷик бояд аввал хушрӯ бошад, зебо бошад, дизайн дошта бошад. Хонаи тоҷикистонӣ дизайн дошта бошад. Қишлоқҳо ку проект қатӣ сохта шавад, дизайн бошад. Ҳамин бидрои қишлоқда ку кайф кунӣ. Ягон хонаи лоӣ иҷозат дода намешавад. Коми хонаи лоӣ дорад, ҳамкорӣ мекунад кирпичзаводу ба ҳамин давлат ва банк, яъне ки бепроцент манзара, бепроцент кредит кирпич дода мешавад, то ки ӯ инсон хонаша буд кунад, оста оста пул шавта, оста оста. Муҳим аст, ки лойдевола чапа кунад, кирпич қатӣ хона бисозад, ғишт пихта қатӣ. Уна вақт мо мегӯем, ки ин хона хонаи тоҷикистонӣ аст. Бародар, ин барномаҳо ҳаст, фақат сари қудрат омадан дар кор аст. Барои барнома дастгирии мардум дар кор аст, ки бояд чӣ кор кунем ана ва чира бием. Хуб, бародар Ғариб бача, ягон гуфтании охирон дорӣ, бародар? Бародар, гуфтам, акаҷон, ягон беҳтарин сухано гап мезанӣ, хубай. Як одам гуфти гапҳо, агар ғалаба куна, ҳаракат куна, ба як кас намешавам одам. Мисол, ҳама каса агар ҳаракат кунем, иншолло ки Худованд ба ҳамаи мурод мақсад моро мерасонад. Мисол, агар ки чӣ мешид, ягон кас, мисол, аймануелара ягон одамоша добавить мекардӣ, қачон гап мезадӣ? Кадомиша инамира добавить кунам? Фарқ надора, ягонча добавить кун, ман як ду суханаш мегӯм, медуром, мерам ба Ина я тай дигаш, ина ҳардаш, ина инами ҳардаш бигем, ки дар ишқи Эмомалӣ мафтунанд. Инами куҷодаи худ бехтан дар инами пешошон. Бахудо. Аму майдакиму норозием, норозием, та мерем, у Раҳмонов мембра мерава, гуфти гапо, амта гушнав ташна, ӯ сер намекуна, гуфти гапо. Пешвопараст гап за, Авангард. Пешвои миллат гап за. Э, гум шуд овоз. Рости, бародарои азиз, бояд мо як ҳамин ҳадди ақал таҳҷои хонаро бояд як намуде созем, ки бояд дар оҷа балинса ба мутобиқи унамо аҳолӣ ҳамуҷа бошад, ҷои коршон. Ина мисол, як ҷода як завод аст, ҳамун завода 200 одам дар кор аст. Унамуҷа қишлоқе шава, ки ё ки унаму замин аст, кора мекорад, мутобиқи ҳамо бошад. Канализатсияш, тамоми қишлоқ бояд канализатсия дошта бошад. Бе канализатсия намешавад ин чиз. Бояд ҳама қишлоқ канализатсия дошта бошад, Акай Асанаев, узр. Отопление дошта бошад, отопление дошта бошад, бигзаронӣ бояд тамоми қишлоқҳо. Набояд Асанаев. ҳама печка дар як дақиқа бесту, ки гап задиста. Қишлоқ бояд ку отопление дошта бошад. Нами 100-та хонай мутобиқи ҳамун 100-та хонада ку отопление дошта бошад. Бояд ҳами, мебахшену, ту ҳами туалети тоҷик бояд ку бидрояд, тай футболка бишина, тай майка бишина. Бояд мо нахел зиндагӣ кунем. Ҳа, буҷаи давлат, буҷаи давлат, буҷаи давлат ҳама дар қаври очат мезани. Буҷаи давлата чӣ кор мекунӣ? Буҷаи давлата расход. Мо буҷаи давлата ай соли ӯ сола дида, ин солда 2,8% буҷаи давлат мо боло рава. Қаври очат бурдести. 30 сол мешава, буҷаи давлат боло мерава. Тоҷик свет надорад, тоҷик отопление надорад, тоҷик раҳ надорад, тоҷик зиндагӣ надорад. Тоҷикистони чӣ кор кунам? Мо буҷаи давлата куҷо мебарӣ? Буҷаи давлат Дубай мебарӣ, хона харидести, отдых кардести. Барои ҳамин буҷаи давлат, буҷаи давлат дар давлат бояд истифода бурда шавад, на ин ки казармада солдат драқ драқ меларза, бечора дар хиники хобш намебара, бо мехезонаш дар оби хиник рута. Удобство боша солдат да казарма, бояд отопление ш боша, гарм боша. На хеле бидрояку солдат формаро бикаша, тай футболка, шорти қати бигарда дар дарини казармаш, на ин ки бушлат қати бирава, хоб рава. Удобство дар кор аст, барои унам буҷара расход кардан дар кор аст, на ин ки наберашда сомонда битаво, сосонида битаво, бира дар ширкатҳои хориҷ саҳмша бихар, дар уҷа даромад бигӣ. Аюҷа ма ту бира бозори Панҷшанбера бихар, ма ту бира фалон ҷора бихар, ма ту инаиҷара бихар, ма ту Дубайда хона бихар. Дига пул пули мардумай итари не, бояд уро дар ҳам мардум истифода кардан, дар шанс додан дар кор аст. Як инсон мехоҳад кирпич завод, мехоҳи мардумат хонаи кирпич дошта боша, қонун табирор: 10 сол ягон кирпич заводе ки кирпич мебурора, качество, налог намеспора. Тамом, марҳамат, мардумда кредит дода шавад, 10 сола кредит дода шавад. 10 000 ғишт дар кора, 10 сола ҳисоб кун, бе ягон процент битеш, 10 солда пулта гирифтан бигир, ӯ пулата да банк мета. Ине хел бояд кор кунӣ, ки як тоҷикистонӣ эҳсос кунад: ина ман хона сохтаниям, фикри зиёд накунам, нарам хидма назанам, накушам. О, як ду сотиқ заминак ма ки гирифтам, ман медонам, мерам банк, ҳамун кирпич да онҷа намояндаи банки дора шиштагия, мегӯм: ака, мада 5000 кирпич дар кор аст. Менависа, фалон пул мешава, коғаз ама бира бигӣ. Ман мерам, 5000 кирпича мебарам, хонама мекунам ғиштӣ, на ин ки бирам лои ғишт қатӣ бикунам. Бояд инаи шансҳо дода шава мардумда, не ки Тоҷикистон кредит мегирӣ, капат месӯза. Бовар кун, 10 сум мегирӣ, 100 сум мебарӣ, мети дар ҷои 10 сум, ҳамудам бо халос хӯрда наметонӣ ай дасти игишнора. Хоб, бародарои азиз, иншолло, оянда ин чизҳо агар мешавад, то ки мо шумо хоҳем, баъд аз хостан кӯшиш кардан дар кор, на ин ки хостана шиштан. Ана ҳама биҳишт мехоҳанд, ки агар биҳишта тоат ибодатша накунӣ, рӯзаву рамазонша накунӣ ва правила оша соблюдать накунӣ, биҳишт рафта наметавонӣ. Ободӣ мехоҳӣ, бояд барои ям кӯшиш ва правила оеро соблюдать карда ободӣ кардан дар кор. Хуб, аз дохил як чӣ гуфтанӣ ҳасти, бародар, фармо. Ҳамун салом бо як бори дигар. Мехостам ҳамин бо Авангард як суҳбат кунам, мумкин бошад. Леки интернет вайрон ай, Данғарара интернет безе ба ҳами Эмомалӣ ай Данғара ҳам бошам, Данғара интернет надора. Баъд хеле хиш мекунад, маза мегиреза. Ман хиш надорам, хеле гап занин. Авангард ҳар ду. Салом алейкум, Авангардӣ. Алейкум, гӯш кардесам, савол касе. Сози хуби, бародар? Алҳамдулилло, савол гӯш десам. Бародар, як худатӣ ё ки як чанд касен шумо? Намешава, овоз надора. Ана, хуб, аз дохил бародари азиз, як дақиқаеро овозаш нест. Ана, ғариббача, бародари азиз, бифармо, охир сухан та бугӯ, бародар. Чи ягон чиз дорӣ? Раст ки бародар намефаҳманд, хай нобудшон. Ӯ агар ки ақл медоштан, ҳам падаршон ҳамун интернетшонро соз мекард, баъд гап медаромадан, гап мезаданд. Ва ё беақлан, беақл мераванд, бародар. Бифармо, бародар, охир сухан, пайғом, шикоят, арз, ана, бигем ки ҳар чизе ки дорӣ ба мардум, яъне ки чӣ бояд кард? Мо ҳам, бародар, мардума гуфтанем, ки ба пеш бояд бихезанд, ғалаба кунем. Гуфти гапҳо, ки мо бояд ватани худ муайдис натиҳем, бояд ободию саломатӣ ба аҳлу авлоду, падару модаро, ба ҳама бояд бошад. Мисол, мо дар Тоҷикистон ҳам вақт бояд тинҷию амонӣ бошад, бояд мо ғалаба кунем, дайдис натиҳем. Ҳама бародаромон бояд якҷоя кунем. Ташаккури зиёд, бародари азиз. Ана, шумо метавонед ки, ана, хуб, аз дохил, бародар, ба мардум ягон сухан, пайғом гуфтание дорем? Ягон тавсия, совет, насиҳат? Совет, насиҳат ҳамеае ки, акаи Акмал, мо бояд аз, бигем ки, аз ҳукумат зависим набошем. Мо бояд бисёртар китоб хонем, китобҳои бисёр беҳтарин ҳаст. Мо ҳамун давраи шӯравӣ ҳамун зависим кардаги ҳамун ҳукуматиш, ки то ҳозир ҳамин зарар дора. Ҳамун зарраи ҳамун давраи шӯравӣ, системаи ҳамун давраи шӯравӣ дар мо ҳаста, ҳоле ки мо зависимем аз ҳамун давлат. Мо бояд ҳамун давлатҳои, бигем, мисол, Амрико бисёр зависим нестанд ҳамун ҳукуматшон, о худшон ҳаракат мекунанд. Мисол бигирем, ягон чиз, ягон идея доранд, ягон идея пайдо мекунанд, ягон роҳи сумкоркунӣ. Ана бародар, маҷбур мекунӣ ки ман гап занам. Бибин, ҳамин ҷавонои Хуҷанд бениҳоят роҳи сумкоркуниша пайдо кардаги будан, медонистанд. Ҳоли мо мардумои дигар минтақаҳо, шояд ки мо Россияву Қазоқистон танҳо медонистем, ки ҳамиҷоҳо ҳастанд дар ҳамин харитаи дунё, лекин ӯ аллакай Амрико, Корея, Япония, аз уҷоҳо, бигем ки, запчасть ё ин ки хӯрокава, аз Қазоқистон орду, макарону дигар чизҳо, аз Русия, бигем, руғана, дигар чизҳоро ворид мекарданд Тоҷикистонда. Ҳамо китоб хондаги буданд, бисёр саводи хуб доштанд, ки мутаассифона вақти соаташ омад, ки дигар ҳамо кор кардан натонистанд дар Тоҷикистон, тарк карданд Тоҷикистона. Рост мегӣ. Барои ки, барои чӣ? Барои ки халқ сумқа надошт, невыгодно буд, мисол, як бизнес кунӣ. Ана, бисёр накрутка, мисол бигирем, бо муқоисаи дигар давлатҳо кам шид. Возможности бисёртар дар дигар давлатҳо диданд, бисёриҳо тарк карданд Тоҷикистонро, барое ки суми бисёр кор кунем, ана, бисёр тезтар ба по хезем. Ана, ранг мисли худат, мисол бигирем, рафтӣ, мисол, ҳамонҷо ягон ширкат мекунӣ, ягон сум кор мекунӣ, хай, баракаша ёбӣ. Инам хеле ай система. Мо бояд ҳамун давлат зависим на. Рост мегӣ, не ки давлат бояд дастгирӣ куна. Ина хеле, бигем, президента бо як 10 калима нагиранд номша. Мисол, як одамай, ҳамун номи хусусӣ, фамилия ё ки, бигирем, ягон чи хусусӣ дорад, ҳамура бояд бигирем. Оташ ки аст, бародар, маълумот дорӣ дар бораи отаи президентат? Яъне ки бояд инсон дар бораи раҳбарияташ бояд донад, ки ки аст, кира интихоб кард. Ҳамин отаи ҳамин ки аст, бародар, ягон маълумот дорӣ дар бораи оташ? Ту фикр мекунӣ, ман интихоб кардам ягон касам? Ман намедонам ягон. Хуб, дар бораи отаи ҳамин ки аст, медонӣ, бародар? Не, намедонам. Куҷо медонам ман? Ман дар ҳамун минтақаҳо зиндагӣ накардагиам. Ана, дар авлоди як кас, мисол, медонам, ака, хеле одамои, бисёр одамои авлодша, куҷо медонӣ, чӣ хеле омадагиай. Хуб, бубин, Эмомалӣ Раҳмонов, Эмомалӣ Шарипович, имрӯз ин инсон аз ҳамун Шариф отказ кардагӣ аст. Шарипович, ин падараш Шариф аст, хеча Эмомалӣ Раҳмон кардагӣ аст. Дар бораи наворе ки мусафедо дар бораи отай Эмомалӣ гап мезананд, агар тамошо карда бошӣ, наворро ҳамаша ман дорам, гирифта мондагӣ ҳастам, на всякий случай, бо отказ мекунам гуфта. Дар он навор мегӯяд, ки падари Эмомалӣ, бобои Раҳмон, мегӯяд, бисёр бобои Раҳмон одами саховатманд буд, ҳами пенсияшам меовард, ҳами қатъи ҳамсояҳо якҷоя мехӯрд. Боби Раҳмон итарӣ буд, боби Раҳмон итарӣ буд, падараш боби Раҳмон, падараши хеле буд. Дар бораи мусафедо интервю метаҳанд, Эмомалира падарша боби Раҳмон мегӯянд, аммо отчество Шарипович аст. Шариф ки аст? Акай Акмал, акай, рости гап, ранги худат манам намедонум, барое ки интересоваться накардагиам. Ана мо системае ки мо дорем, системаи, бигем ки, ҳамун чи зулм, давлата пеш бурдан бо зулм осонтар ай, чем, бигем ки, бо маслиҳати ҳамдигар. Мисол бигирем ки маслиҳати ҳамун население, ҳамун давлат зулм, бо зулм, бигем ки, доштан осон ай. Ҳамун як система, ҳамун дар ҳамун любой ҳамун таърихам ҳамун чиз тасдиқ шудагиай, ки бо зулм. Лекин ҳамун зулма аҳад беҳад кардан дар кор нестай, зулма бо ҳақиқат кардан дар кор нестай. Одамое ки, мисол, ана бигем ки, ғайриқонунӣ кор мекунанд, бисёртар ҳамонро зулм кардан дар кор, ки то ҳамун ояндаи ҳамонҳоам бидонанд. Ки кор мекунад, бародар, ғайриқонунӣ? Домоди Эмомалӣ, Рустами Эмомалӣ, Озодаи Раҳмон, ҳамин хичон карда истодан ноқонунӣ. Ту ноқонунӣ кор кардагӣ Тоҷикистонда ягон бор? Ман ноқонунӣ кор накардам. Ман медонистагӣ, агар боз дар бораи тиҷорат биёем, ман ҳазорта тиҷори ҷавони мардуми вилояти Суғд, ҷавонои Хуҷанду Уротепаву, бигем, дигар дигар минтақаша мешиносам, ҳазорта зиёдша мешиносам, ягонта яму ягон бор нелегально, ноқонунӣ ягон кор кардагӣ нест, кардагӣ нест ноқонунӣ. Кӣ мекунад қонунӣ ноқонунӣ кора, кӣ? Акай Акмал, нигоҳ кун, ки мисол ягон хештавори худат бошад, ягон зулм, ягон ғайриқонунӣ ягон кор карда бошад, мисол, ӯро наметавонад ки бигира, ҷазош, ҷазои хеле сахт бита. Хай, мебара, як шата мезанад дар куниш, мега ки охи ту, мега, девона, чо кардисти, мара шарманда кардисти. Хай, байни худшон мисол хисрбачаи Эмомалиро дидӣ? Бозори ӯ занака кашид, гирифт ай дасташ, дар ҳам бозор шишта, гуфт: «Номард бошам, зинда бошам». Гуфт: «Бозор аймай». Зурӣ кард, гирифт, бира, гуфт, суд мерай, прокурор мерай, ки ҷое мерай, рафта мегӣ. Судам қатиш омадагиай, милисоам омадагиай, прокуроршам қатишай, нах гуфта наметавонад. Дар ҳамуҷа навхаи шиштагӣ, шапка мондагӣ, бозори занака кашид, гирифт. Қонуна ки вайрон кардеста? Ки вайрон кардеста қонуна? Ки зулм кардеста дар сари мардум? Мумкин ки ҳамун бозорро ӯ гирифтан, давлатӣ карданд, мумкин ки ӯ шахсӣ ай худаш, мисол. Охи, мана гӯш, ки чӣ ҳақ дора гирифтанда, чӣ ҳақ дора гирифтанда? Мебахшӣ, бародарам, ҳамин гап агар груб баша бигирем, агар хел гап занем, ина ман хай зани тура гирифтам, худам да никоҳ кардам, гирифтам, ҳам хеле мешава? Чӣ хел ман мерам мегирим зани тура? Чӣ хел моли мардума мерай мегирӣ, бародар, беиҷозати ӯ? Ӯ мардак миллион расход кардагиай, обод кардагиай, пустыня ра, замина харидагиай, документ кардагиай, бозор сохтагиай, ӯ қадар обод кардагиай, ӯ қадар тиҷорара таклиф кардагӣ, овардагӣ дар уҷа. Шояд дар вақташ бепул додагӣ аст, ки то ин ки мардум ҳамиҷаро омӯхта шаванд гуфта, шояд чанд қадар убытка дидагӣ аст. На вақти фоидатиишда меояд, бозор айдистиш мегирад. Чӣ хел фаҳме мегирад, шояд давлатӣ мекунад? Чӣ ҳақ дора, кадом қонун мегирад, давлатӣ мекунад? Хисрбачаи Эмомалӣ чӣ ҳақ дора, ки ӯ як чиза бигирад, давлатӣ кунад? Ака, ӯ бозори калон, акай Акмал, ӯ як бигем ки як шахс набоша. Ӯ хай муҳлати ягон 10 сола, 15 сола хай бигира, кор фармоя, но неки и бояд до конца нарава ин чиз. Ё бародари азиз, ҳамин оддитарин кор ку, ҳамин гапи оддитарин. Саломат, сарбаланд бошӣ. Барое ки қатъи худат абсолютно не стоит, абсолютно, бовар, ҳамин қадар не стоит ҳасти, ки қатъи худат дар ин масъалаҳо баҳс кардан. Намедонам, хай, иша намедонам, иша медонам, иша намедонам, иша ма медонам, иша ма кор надорам. Хай, иши тари буд. Бисёре баъд гуфти ҳамон гапҳо, ки чӣ кор кардӣ, ана тов додӣ хита, рости иса тов додӣ, усу тов додӣ, усу тов додӣ. Гуфти ҳамон гапҳо, ами чи, яъне ки позитсият маълум нест. Мехоҳӣ ки стараться кунӣ, ки ана ма тарафи ӣ, ма тарафи ӯ, ки бо 100% чӣ кор кардасти, ҳамин ҷиноята оправдать карда омадааст, ки хай мешава, хай намешава. Барои ҳамин қатъи худат воқеан не стоит суҳбат кардан дар ин масъала, барои он ки дар ин масъалаҳо мо мехоҳем худи хисрбачаи иҷа бия, худи домодош биёянд, иҷа бидроянд қатъи мо қатъиш саволу ҷавоб кунем. Биёянд амо начальники амнияташ, вазирош биёяд, Эмомалӣ худаш биёяд, иҷа бидрояд, то ки мо қатъиш саволу ҷавоб кунем. Мо, ман шахсан Эмомалиро ман намегӯям, ки Эмомалӣ кор карда натонист дар Тоҷикистон. Эмомалӣ хеле хуб кор кард дар Тоҷикистон, воқеан корҳои хуб кард дар Тоҷикистон. Бигем, ки ба қатори дигар давлатҳо Тоҷикистон ҳаму, бигем, ки кашида овардан, талбида боша, гадоӣ карда боша, ҳар коре карда боша, то ҳамин сатҳ овардани Тоҷикистона ман ин Эмомалиро оценивать мекунам. То ҳамин чандин сол пеш Тоҷикистон то ин дараҷа, бигем, ки авлодбозӣ нашида. Эмомалиро ошибкаш дар сари як чиз аст, ки фарзанду домоду духтароша данша қапида натонистестай, яъне бо мутобиқи қонун инамиёро ҷазо дода натонистестай. Ҳар коре мекунад, хай, ота мега, ҳеч гап надорад, ота худамон. Проблема Эмомалӣ дари аст, дар соҳаи кор карданаш. Бигем, ки Эмомалӣ натонист гуфта ман наметавонам. Эмомалӣ барое ки тонист, Эмомалӣ тонист. Агар ки мо дигар самт мерафтем, шояд ки ҳозир, мебахшед, амо мо хирокмон мешид, мерафт, гарантӣ набуд, ишдаам гарантӣ набуд. Не ки то ҳамин дараҷа овардани Эмомалиро майра қадр мекунам, майра оценивать мекунам. Воқеан Эмомалӣ аз як колхозник инсон як давлата то ҳамин дараҷа оварданаш, гарчанд света фурӯхт, гарчанд газа ай даст дод, гарчанд, бигем, ки мардум марди кор шид рафт, не ки ҳамин давлата то ҳамин дараҷа оварданаш, ира қадрдонӣ кардан мешавад. Ман ира оценивать мекунам ҳамчун мужик ворида. Ман ҳамин оппозитсиям бошам, йигит ҳастам. Ҳамин Эмомалӣ қатъи авлодаш кадаги ҷош ку, вақте ки ҳамин авлодаш ки калон шид, ҳамин духтароша дар ҳамин сиёсата, бизнеса, дар ҳамин чиз ки ҳуй дод, Эмомалӣ даҳани ёро қапида натонист, пеши ёро гирифта натонист, бизана, туф куна, бачашай чӣ кор куна наметона, пеши раша бигира. Ҷиноята кадестай, ба задан нашидестай, ба гуфтан нашидестай, зиндон кардан натона. Шояд дар алоҳидагӣ бишина, чӣ қадар Эмомалӣ зораву нола куна, и сағроша. Ҳар яктат падар ҳастем, ҳар яктат бояд чувствовать кунед ира. Бибинед, мисол, ҳозир ма падарам инамқа калон кард, ози ман зидди Эмомалӣ баромадагим. Мисол, зинда мебуд, хича медронд, агар ку ма ҳаму, бигем, ки фикри худам қатъӣ мерафт. Ҳам хел аст, яъне ки шояд Эмомалӣ худша бидронам ку, Рустам фикри худаш қатъӣ кардааста, Озода фикри худаш қатъӣ кардааста, Тахмина фикри худаш қатъӣ кардааста, домодош дар пишти домани духтарои Эмомалӣ ба ҷо шида, хичон кори кардагишона кардастанд. Чӣ гӯи хӯрдестай, хӯрдестайшон. Натонистестай намиёра наказать карда, Эмомалӣ натонистестай. Наметавонад ки бигӯяд, ки бигирен, нахрен, барен, Озодарам тирма кунен, Рустамам Сағрара бигирен, тирмаш кунен, фалонишам бигирен, зиндонш кунен, на домодорамаша бигирен, барен, пишти зиндон да бор бикашенш. Натонистеста. Да таво омадагист, ки ба хотири духтараш худаша ҳечи гуфта натонистеста. Бек сабура ҳечи гуфта наметавонад. Домура чапа кардестай, хонура чапа кардестай, бидаги чизоро чапа кардестай, чӣ гӣ форидестай, хурда рафтестай ку гап зана. Духтараш мега, ки хай, хай, ота, хай, ота. Дубор механда пешишда. Хай, мега, чикор кунам, худама бара маҳкам кунам. Имомалиро муттаҳам кард, шарманда кард, шармсор кард, беобрӯ кард, бенами дар саг қадр кард. Дигар Эмомалӣ дар байни, мисол, оппозитсия ва мардумаш қадр накард, беқадр кард и фарзандош кард Эмомалӣ, домодош, фарзандош. Инамиё бояд ё ба сиёсату ба и кору ба и чизо чақа намешидан. Ҳами як миқдор пулаки дизидагира медод, мегуфт, ки бачам, барам ягон давлат да ягон бизнес ки, ё ки бира ягон кор ки, ё намедонам, дигар чақа наша и тарафта. Яъне ҳама тоҷик кор кестай, ки Тоҷикистон зиндагиша ёфтестай, там зиндагита биё, ҳами чақа наша дар сиёсат, дар кор нест. Банк, манк, и чизо да чӣ кор мекунӣ? Натонист пеши раҳи ами фарзандоша гирифта. Эмомалиро шарманда кардаги ами домоду фарзандоша. А так мо қафоро нигоҳ кунем, чандин сол пеша, сол дастое набуд мардуми тоҷикистони мо. Ҳамо вазъияти солу замон қатъӣ бигирем, бигӯем, ки яке аз ҳамо беҳтарин зиндагӣ доштагӣ инсонҳо будем. Ҳамо вазъияти ҳамо 15-20 сол қафоро агар бигардем, нигоҳ кунем, мо беҳтарин зиндагие, ки ҳамон солу замон дигар давлатҳо дошт, ӯро нишон қатъӣ боз бигем, ба ҳамо аҳолии худмон агар сравнивать кунем, беҳтарин зиндагиро доштем. Боли озод будем, боли бизнесменҳо буданд, дигар инсонҳо буданд, тоҷиро буданд, Тоҷикистонда кор карда метавонистагӣ инсонҳо буд, аз Тоҷикистон берун рафта кор карда метавонистагӣ инсонҳо буд, дигар дигар инсонҳо буд. Ва то чанд авлоди Раҳмонов ки зиёд шида, калон шидан гирифт, ҳама ё вазифада часпидан, ҳама ё пул дар кора, милия. Ягонаму набераш ку, ягонаму набераш сарфаи намура наёфтестанд. Яъне чӣ хеле ки фура навхе кайф карда гаштеста. Як аспи Раҳмонов ай тамоми тоҷикистонида ба қадри набераш шояд ки ба қадртар зиндагӣ кунад. Аспи набераш ки зиндагӣ мекунад, отопление дорад буруни анама аспхонаш, бирем бибинед, гармхона дорад, гармӣ метиҳад, чётко удобства. Гуфтиам гапо, қимати удобства қатъи овардагӣ аст, ки ӯ аспана бояд хеле хунукида бимонад. Гармӣ, писта меташ, руған, кунҷура, беҳтарин хӯрока да асп мета, ки ӯ хӯрока, мебахшед, тоҷикистони мо хӯрока хӯрдагӣ нест. Удобствое ки аспи набераш зиндагӣ мекунад, дар 30 соли охир тоҷикистонӣ зиндагӣ кардагӣ нест дар ӯ хел удобство. Не ки аспи ӯ зиндагӣ мекунад, шояд саги ӯ зиндагӣ мекардагӣ ҷо аз зиндагӣ, гуфти ҳамон гапо, 80% мардуми Тоҷикистонда болотар бошад зиндагиш. Отопление дорад дар ҳавлие ки ӯ зиндагӣ мекунад, свет намебарад, постоянно рӯшанӣ аст. Саги Раҳмонов аз инсон аз Тоҷикистон ё саги набераш аз тоҷикистонӣ да зиндагиш хуб аст. Мефаҳмед намера? Просто шумо дарк намекунед ин чиза. Пеши раша гирифта наметавона Эмомалӣ, на ки гуфта наметавона, барое ки набераша, барое ки тараф худаш пир шидааст. Одам пир шава, меҳраш камкам дар кӯдакҳо зиёд мешавад, дар фарзанду. Шарманда кардаги ами кӯдакоша. Дӯстои азизам, ана беҳтарин, беҳтарин соатҳо буд, ки мо шумо якҷоя будем, ҳама мо ҳамиҷа суҳбат кардем. Аммо мавзӯи мо дигар чиз буд, дигар тарафҳоам биромадем, рафтем. Ба ҳар ҳол, ҳар тарафе рафтем, нарафтем, ҳамаи масъала масъалаи Тоҷикистони мо буд, камбудӣ ё ки пешравии Тоҷикистон мо буд. Барои ҳамо ман миннатдор ҳастам. Кадоме ки обуна нашидааст, обуна шавен ва дастгирӣ кунен канала, поделить кунен. Мо ҳар ҳафта кӯшиш мекунем, бо тезтарам бироем, ҳар ҳафта рӯзои душанбе мебироем. Ва то ин ки обуна шида монен, ки вақте мо эфир биромадем, ба шумо ҳамун чиз биёя, уведомление бия, шумо дохил шида битонед ва нам хел сари ҳамин масъалаҳо да мо суҳбат кунем. Мо шумо бояд сари ҳамин масъалаҳо да суҳбат кунем, бояд Бифаҳмем, ки яъне мо кадом самт рафта истодем, бояд кадом самт ҳаракат кунем, бояд пеши раҳи чиёра бигирем. Имрӯз милиса оддитарин набераи Раҳмонов, бигӯем, ки дар айни ҳол сарфармондеҳи тамоми нами амният аст. Набераш кор намекунад дар сохтори органе, звание надорад, ҳичи надорад. Любой начальника мехезона, ай ҷош файрод мекунад. Ҷои файрод кардагишта начальник ай кабинетш хеста мерава дар кошава, Рамазон Раҳимзодаро занг мезана, мега: «Иҷа биё». Министр саг ворӣ медава, мерава пешаш, любой фармон бита. Набераи Раҳмонов ӯ конститутсия, қонунҳои намедонам УВД-у РОВД-у амният ӯ тараф ҳамаш яст беста. Набераи Раҳмонов фармон бита, ҳамун фармон аз тарафи амният иҷро мешавад. Мефаҳмӣ, намера, проблема чи аст? Ман ира ба чишмам дидагӣ ҳастам, ба чишмам дидагӣ ҳастам. Чӣ хел нами гуфти ҳамун гапо, начальники Чикалс, начальники Хуҷанд, начальники Ғафуров нам хеле я боаз кардан даку димбошона ҷумбондан, ай кабинет хестан, давидан омадан дар площадка, дар пеши як ҷияни Раҳмонов, ба ном ҷиян шаю, хеле родной ҷиян нест, как апаша наберашай, короче, апаша набераш, Эмомалира апаша набераш ям хеле я бағаз кард ку немедленно гуфт, нам хеле ним соат ай гуфт, намиҷа нашен ку, тамошо кунед. Ним соат вақтшон дод. Айсай Ғафуров, айсай Чикалский, айсай Хуҷанд, ОВД-у шашум отдел начальнику генерал нақ нақ пагоно задай ку бисча ворӣ омадан. Гражданский инсон ай, ягон дахолат ба ҳарби соҳа чӣ надорад. Дар нами гостиницаи Сино ку амад, иҷа биё, чӣ кор кардааст ку, ки рақам мета, чӣ ба ира гуфт, пеши раша намегиред, намедоне, ки ман имрӯз дар айни ҳол дар Хуҷандам, дар иҷае ё бачаҳои ман гуфт, ки рақам додага, немедленно биёвенаш, кира пешра, ки мошини ёра ман мекунам. Начальникҳои на отделора ним соат вақт дод. Гражданский инсонай, набераи апаи Эмомалӣ, ҳамаш ҷамъ шид. Майра ба чишмам дидагим ку. Ман гуфтам, ки ваҳ, биги бача, ин инсон на ҳарбӣ аст, на дигар аст, на як пионска задагӣ, маст наркоман дар намуҷа рӯзи дроз қатъи духтарора меораниш дар намуҷа ку, ҳа-ҳа-ҳа-ҳа, ҳо-ҳо-ҳо задагӣ, вискиву коньяку наркотику наша задагӣ дар ҳамуҷа хоб. Начальникҳо мехезанд, пешаш меоянд. Мефаҳмӣ, намера, инаера мегӯянд, ки чӣ хел идора мекунанд. Яъне дар Тоҷикистони мо тамоми сарфармондеҳи тамоми амният, начальника, дигар дигар қушунҳои сарҳадиту ҳавоиву дохиливу заминиву тайзаминӣ любой набераи Раҳмонов, любоеш анам хел мекуна ку аяму Саймумин ятим саркардаги сагра бесоиб ҳамаш ку дар ҳам 20 минут дар пеш ҳозир мешаванд, дар пешаш ҳозир мешаванд, отчёт метану намуда. Секрети давлатӣ, кадом секрети давлатӣ? Ман ин рӯза ман худам дидагӣ ҳастам, вақте дар суд будагим, кадом як ҷияни Раҳмонов ном бурдан, баъд фаҳмидем, ки апаша набераш будааст, кадом як апаша духтарша бачаш будааст. Яъне ки хеле ҷияни родноям нест, бо апаша, яъне ҷиянша бигем, ки бачаша, яъне ки ҷиянаш, ҳамин хел бигем да. Ман просто акам хел тамошо кардам ку, ман гуфтам, ки значит, Тоҷикистон, короче, амният надорад. Вақте ки як инсон капитан, майор, полковник, подполковник гуфти ҳамон гапо, ки як дод мезана, як кӯдак, кӯдакай, бо кӯдакай, нами боша боша ку нами 21, 22 сола буд, 21, бист ҳамун соло, 21 сола кӯдак дод мезана. Полковнику, подполковнику мехезанд, чорзону зада меоянд пешаш. Ай кем ки ҷо ку, баъд дига исшахтон фармона имета ӯ иҷро мекунад, ки кадом милиса кадом точкада қапидиян, дар даруни мошинашон ҳамун наша паша будааст. Короче, ё гуфтиян, ки мо камхели одамоем, ко милиса нашнохтааст, гуфтааст, мада похрена, ё ки честно милиса будааст, гуфтааст, мада похрена, хапидааст. И занг зада ку милиса ку ҷоша гирифт, ба фикр мурдани гапа шинави, чатара хурд не, ки фармона дод, ҳамаш хестан омаданд. Наркотик, наша дар мошини набераи Раҳмонуфай, милиса меқапаш, бо барои қапидагиш начальникои милиса омада дар гостиница дар пешаш дар двор чиқт истода отчёт меспорад, бахшиш мепурса, мебахшӣ мега. Ин аст давлат. Умедворам, ки ҳамватанои азиз, бояд мо шумои қазияи масъалаҳоро ҳал кунем. Дар ин масъала бояд бештар гап занем. Имрӯза суҳбати мо буд ана дар бораи чӣ дар Тоҷикистон, гӯем, ки мондагӣ аст, ки тааллуқ ба авлоди Раҳмонов надошта бошад. Чаро мардум имрӯз, яъне луқмаи зиндагиша аз дигар давлат пайдо мекунад? Чандин солҳо дар ҳамуҷа зиндагӣ кардан, аз кадом ҳисоб ино зиндагӣ кардан? Ино чӣ гум кардан, ки дигар зиндагишона ёфта натонистанд дар оҷа? Дар ин масъалаҳо суҳбат кардем. Якчанд ҳамватан фикру назарша гуфт ва дигар баҳсҳоам дар инҷа гузашт. Ба ҳар ҳол, не ки фикр кунем, ки ҳамаи ин ба фоидаи Тоҷикистони азизи мо бошад. Боқӣ то ҳафтаи оянда, ҳамватанои азиз, саломат, сарбаланду хунобод бошед, ки тӯли 3 соат ҳамроҳи ма будед. Бо шумо буд бародари шумо дар барномаи «Бидуни парда», ошкор гап мезанем, яъне ки пинҳон накарда, Астанаев. Поделить, обуна шидана фаромӯш накунед. Худо нигаҳбонтон.